ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, дар гурӯҳи беи рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар охирин талошҳо баҳри бақо дар лигаи олӣ барои мавсими 2023 сурат гирифта истодааст ва имрӯз бозии бисёр ҳам муҳим бо иштироки ду дастаи собиқадор ва ду дастаи соҳибноми футболи кишвар Регар Тадази Турсунзода ва Хуҷанди Хуҷанд баргузор мешавад. Ин рақобат дар варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода барпо мегардад ки мо шумо имкон дорем то пахши мустақими ҳамин бозиро якҷо тамошо кунем. Муҳимияти бозӣ дар авҷи аълои худ аст. дӯстони гиромӣ, чӣ тавре гуфтем, тақдири боқӣ мондан ё намондани ин ду даста пеш аз ҳама аз худи онҳо ва баъдан аз бозии дигаре ки ба таври мувозӣ ё параллелӣ бо ҳамин рақобат бо иштироки дастаҳои хатлон ва ҳосилот сурат мегирад вобастагӣ дорад. Ибтидо барои мо шумо ҳайати аввалияи дастаи Регар Тадазро нишон медиҳам. Куае Готсон рақами 16 дарвозабон, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Рақами 8 капитани даста Фирӯз Қараев, рақами 26 Рамиз Бегишев, рақами 44 Бахтиёр Қаландаров, рақами 2 Асилбек Темиров, рақами 10 Фирӯз Бобиев, рақами 6 Шуҳрат Элмуродов, рақами 11 Фаридун Давлатов, рақами 18 Далер Ёдгоров, рақами 9 Анвар Муродов ва рақами 47 Шерзод Маҳмадиев. Сармураббии даста Раҳматулло Фузайлов. ҳайати аввалияи дастаи Хуҷанд пешниҳоди мо шумо мешавад. Амин Зари Маҳдӣ, дарвозабон, рақами 27, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. рақами 4 Парвиз Боқиев, рақами 3 Тони Бикатал, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, рақами 7 Ҷавоҳирбек Расулов, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 6 Ҳоҷибой Зиёев, рақами 62 капитани даста Ҷаҳонгир Эргашев, рақами 9 Боҳирҷон Сангинбоев, ҳамлагарон рақами 19 Азизбек Далиев ва рақами 10 Дилшод Бозоров. Сармураббии даста Фарух Марофиев. гурӯҳи доварон дар ҳайати зерин кор мекунанд. Сардовар Саёдҷон Зайниддинов, довари ФИФА аз шаҳри Душанбе. ба ӯ дар канорҳо Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак ва ҳамчунин Фарҳод Куралов аз шаҳри Душанбе кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак аст. хуб, ҳамин ҳоло барои мо шумо ҷадвали гурӯҳ пешниҳод мешавад ва умедвор мешавем ки боз ҳам бо дар назардошти рафти рақобатҳо дар бозии дигар ҳам ҳатман мо ба ҷадвал бармегардем ва барои шумо шарҳу тавзеҳи иловагӣ хоҳем дод. муҳимтарин нуктаро ман бояд гуфта гузарам ки дӯстони гиромӣ, дар ҷараёни баробар будани имтиёзи дастаҳо аввалин чизе ки ба эътибор гирифта мешавад ин шумораи умумии ғалабаҳои як даста дар рафти мавсим, баъдан бозиҳои байни худӣ ва баъд аз он таносуби голҳо. анамин се омил омили муҳим ва таъинкунанда ҳастанд дар роҳи гӯем муайян кардани дастаи беҳтар вақте шумораи имтиёзҳо баробар мешавад. бинандагони азизу арҷманд, ҳассосияти бозиро ба эътибор гирифта дар ин рақобат видеодоварон ҳам кор мекунанд ва бояд гуфта гузарам ки гурӯҳи видеодоварон дар ҳайати зерин ҳастанд. инҷо рақобат шурӯъ мешавад. Амирҷон Хоргашев аз шаҳри Душанбе, ёвари ӯ Хусрави Сидиқзод аз шаҳри Душанбе ва хуб нафаре ки дар пахши такрории бозиҳо ба онҳо кӯмак мекунад Шарифбек Нуриддинов аз шаҳри Душанбе масъул ҳастанд. се нафари дигар дар ҳуҷраи видеодоварон, 4 нафар доварон ва умедвор мешавем ки дар сатҳи бисёр ҳам хуб ва баландтарин шаффофият дар рафти ин бозӣ таъмин карда мешавад ва ҳатман мо шумо як бозии бисёр хубу диданинро бо иштироки ин ду даста мебинем. нахустин талоши футболбозони ҳар ду даста инҷо ба маротиб албатта ҳассосияти бозӣ гуфтем ки хело баланд аст ва дар ин лаҳза акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози дастаи Регар ба назар мерасад. Далер Ёдгоров дар баробари футболбози дастаи ҳариф. дар ин ҳолат чӣ тавре мебинед, Азизбек Далиев қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. дӯстони азизу арҷманд, мехостам ибтидо пеш аз ҳама дар бораи мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвал ҳарф занам. дар гурӯҳи Б ягона дастае ки аллакай рохати худро нигоҳ дошт ин клуби марказии варзиши Артиш аст ва қатъи назар аз бозиҳои даври мазкур ки худи артишиҳо иштирок намекунанд, онҳо рохати худро нигоҳ медоранд. барои оне ки баъд аз хатлон кадом даста лигаи олиро тарк мекунад, ёдовар мешавам ки дастаи дигари соҳибноми футболи кишвар аз маркази маъмурии вилояти Хатлон аллакай маълум аст ки рохати худро аз даст дод. дар ин ҷо даъвогарон се даста ҳастанд ва яке аз онҳо ба қатори дастаи Хатлон бояд дохил шаванд. вазъияти стандартиро ҳоло якҷо бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд мебинем. партофти туп мубориза идома дорад ва бозигарони дастаи Регар ин ҳолатро акнун бартараф мекунанд.
توپ از میدان بیرون کرده شد از سوی رمیز بگیشیف لیگنری دسته رگر. وضعیت استانداردی نوبتی با اشتراک فوتبالبازان دسته مهمان با وجود میآید. با حالا خواهیم دید که از ضربه کنجی خود چگونه استفاده میبرند فوتبالبازان دسته مهمان. پرتافت توپ باز هم به داخل جریمه و در این حالت بازیکنان دسته رگر خیلی خوب توانستند وضعیتی به وجود اومده رو برطرف کنند. در آغاز بخشیدن حمله خود فوتبالبازان دسته رگر دچار مشکلی میشوند و در این حالت چطور ما و شما میبینیم اکنون با فردوس عبدالسلیموف میسر میشود تا پیشروی حمله دسته رگر رو بگیرد. شورت المرادف پاسیو با اسیلبک تیمیرов و در این حالت ویران شدن قاعده بازی از جانب دلشاد بازارов با قید گرفته شد. خب دوستان عزیز و ارجمند، حالت در گروه ب چنین است. بعد از دسته ارتش خوجند با 25 گل در جای دوم قرار دارد، اما حالا هم مطمئنا گفته نمیتونیم که خوجند در لیگ اولی برای موسم بعدی باقی میماند. این دسته که دوام چند سال اخیر مدام جایهای دوم و سوم رو میگرفت تا به فینال جام تاجیکستان میبرآمد، در موسم کنونی با بحران عمیق گرفتار شد و نتیجه همین است که در قسم پایینی جدول مسابقه بهر بقای خود آنها حالا مبارزه را دوام داده ایستادند. برای باقی ماندن در لیگ اولی آنها را امروز نتیجه مساوی در برابر رگر البته قانع میکند، ولی این سناریو هیچگاه رگر را قانع نخواهد کرد، زیرا آنها خیلی خوب میدانند که در بازی دیگر احتمالی با پیروزی نویل شدن دسته حاصلات در برابر دسته خطلون هست و در این صورت رگر راحت خود را از دست خواهد داد. بعد از خوجند در لیگ اولی در گروه ب این زمان رگر تداز در زینه سوم است با 23 امتیاز. آنها در جریان مرحله سوم حالا باره هم دچار باخت نشدند، توانستند دو پیروزی و یک مساوی را به قید گیرند و از نتیجه همین تلاش ها بود که رگر کمی موقع خود را بهتر کرد. یک گروه از مخلصان دسته خوجند اوزادار هم برای تماشای این بازی به شهر ترسونزاده چطور میبینیم تشریف آوردند. خب بعد از رگر در جدول مسابقه دسته حاصلات فرخور است. آنها 22 گل دارند و در زینه چهارم جا گرفتند، ولی برای حاصلات جالب این است که آنها در دور اخیر بر مقابل اوتسایدر اساسی چمپیونات دسته خطلون بختر یعنی سابق دسته وحشی اوزادار روبرو میشوند و در صورت کامیابی با احتمال زیاد دسته حاصلات در لیگ اولی باقی میماند. و چطور من بالاتر گفتم از بین سه عامل اساسی که با اعتبار گرفته میشد، عامل یکم و اولین درجه این شماره عمومی غلبه های یک دسته در هفته موسم است. هجوم فوتبالبازان دسته رگر رو میبینیم توسط کنار راست حالا گزارش فریدون دولتов و در این حالت اکنون توپ از میدان بیرون کرده شده از سوی دفاعگری دسته خوجند و ضربه کنجی کار میکند برای هم دسته هایش فریدون در این لحظه. وضعیت استانداردی با اشتراک فوتبالبازان دسته رگر برای اجرای ضربه کنجی فیروز قرائف کاپیتان دسته تیاری میبیند. هم دسته او باشد در داخل جریمه گاه هستند. این زمان پرتافت توپ رو میبینیم، وضعیت بسیار خطرناک است، اما باز هم بازیگران رگر توپ رو به دست آوردند. اکنون دلیر یادگوروف تلاشی او برای پرتافت توپ اینجا نتیجه نداد و بعدا مبارزه رو ما و شما دیده ایستادیم که بازیگران دسته خوجند توانستند توپ رو به دست آورند. ازیبک دلیف توپ رو کمی دورتر از خود رها میکند و با همین امکان برای او پیدا نمیشود تا هجوم رو تشکیل نماید. جهانگیر ارگاشف پرتافت بسیار هم خطرناک است، اما دروازه‌بان سریع وقت از موقع خود پیش برآمد و توانست که این حالت رو گویم اشاره به اون کند که فوتبالباز حریف فرصتی به توپ رسیدن رو نخواهد داشت. فاروق معروفیف در لحظه‌های دشوارترین و مشکلترین هدایت دسته خوجند رو بر دوش گرفت. البته یک قسم از مخلصان دسته خوجند از اون اظهار ناراضگی کردند که سابق سرمربی این دسته رستم خوجاєв وقتی کار و فعالیت میکرد در باشگاه مذکور خوجند هیچگاه به همین گونه روزها روبرو نشده بود. مدام برای جایهای افتخاری در لیگ اولی تلاش میکرد و برنده جام تاجیکستان سوپر جام تاجیکستان در سوپر جام تاجیکستان هم اشتراک کرده بود. خلاص نتیجه و دستاوردها خوب بودند، اما در همین موسم بعد از ناکامی‌های ابتدایی و آن طلب‌هایی که قسماً گویم از سوی خودی
мухлисони дастаи Хуҷанд ҳам буд ки бигзор сармураббӣ аз мақомаш барканор карда шавад ва натиҷаро мо шумо дида истодем ки баъд аз рафтани Рустам Хоҷаев як муддат мураббӣ аз кишвари Узбекистон даъват шуд, Нумон Ҳасанов, вале натиҷаҳо баръакс поён рафтанд ва акнун Хуҷанд бозам ба кадрҳои маҳаллӣ рӯ овардааст. Фаррух Маруфиев мураббии ҷавону ояндадор аст ва хоҳем дид ки кору фаъолияти ӯ дар ҳайати дастаи Хуҷанд чӣ гуна идома меёбад. Азизбек Далиев аз байни ду нафар аз дифогарони Регар гузашт ва нафари сеюмро ҳам мегузарад, аммо баъдан читавре мебинем тӯб маҳз ба пои ӯ расида аз майдон берун баромада истодааст. Дувари канорӣ ишора мекунад ки ягон қоида вайронкунӣ дар ҳамон лаҳза дида нашуд. як сценарий барои ҳарду ин даста мувофиқ ҳам ҳаст, яъне ҳардуи онҳо имкони боқӣ мондан дар лигаи олиро метавонанд пайдо кунанд. аммо барои ин ба ҳарду ин дастаҳо лозим аст то дастаи Хатлон кӯмак кунад ва ҳосилотро шикаст диҳад, ки ба ин рафзи гӯем натиҷа ва бозие ки эҳтимолан ҳамин гуна хотима ёбад, рақобат байни дастаҳои Хатлон ва ҳосилот, эътимод ва боварӣ фикр дорам хело ва хело кам аст ва худи футболбозони ҳарду даста ва сиёди мураббиёни ин ду бошгоҳ ин чизро хело хуб дарк мекунанд. аз ин рӯ ҳадаф ва мақсад ин аст ки дар бозии имрӯза натиҷаҳои хуби худро нишон диҳанд. Рустам Хоҷаев, собиқ сармураббии дастаи Хуҷанд, барои тамошои ин бозӣ ташриф овардааст ва ёдовар мешавам ки айни замон ӯ дар дастаи Шодмони шаҳри Ҳисор фаъолият карда истодааст. бояд нагуфта намонад ки Шодмон дар назди худ ҳадафҳои бузург дорад ва шояд аз мавсими оянда сар карда баҳри ба даст овардани рохат ба лигаи олӣ онҳо талоши воқеан ҳам арзанда кунанд. айни замон дар қисми миёнаи ҷадвали мусобиқа дар лигаи якум дастаи Шодмони Ҳисор ҷо гирифтааст. Фирӯз Бобиев пас медиҳад ба Бахтиёр Қаландаров. Қаландаров партофти тӯбро анҷом дода истодааст ба хатти ҳамла. муборизаи Анвар Муродов то ба охир инҷо мехоҳад талош кунад, аммо ба ҳар ҳол дарвозабон Амин Зари Маҳдӣ тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. аз ин рӯ ҳоло довар рафти бозиро манъ мекунад дар ин лаҳзаҳо. Далер Ёдгоров идомаи ҳаракатҳои ӯ, партофти тӯб аз сӯи ӯ ва ин вазъият бартараф карда мешавад. ҳарду канор бисёр хатарнок аст дар ҳайати дастаи Регар. бояд гуфта гузарам ки аз канори чап Далер Ёдгоров, аз канори рост Фаридун Давлатов ҳарду ҳам техникаи бисёр хуб доранд ва дар лаҳзаҳои зарурӣ бо истифода аз ҳамон маҳоратҳои инфиродии худ метавонанд васегии хатти ҳуҷумро таъмин намоянд ва дар лаҳзаҳои зарурӣ боз партофти тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ низ равон кунанд. каме нофаҳмӣ байни бозигарони Регар. Асилбек Темиров натавонист ки ба таври зарурӣ ба ҳамдастааш тӯбро пас диҳад дар лаҳзаи қаблӣ. Шурат Элмуродов бисёр паси хуб ба Анвар Муродов, идомаи талошҳои ӯ, аммо дар ин лаҳза чӣ тавре мо шумо мебинем легионери дастаи Хуҷанд Тони Бикатал ин вазъиятро бартараф кард. идомаи ҳуҷуми футболбозони Регар боз як зарбаро дидем, аммо тавассути садгузорӣ бартараф карда шуд. оҳиста ташаббуси майдондориро футболбозони дастаи мизбон мехоҳанд ба дасти худ гиранд. қоидаи бозӣ вайрон шуд ва довар рафти бозиро дар ин лаҳзаҳо манъ мекунад. зидди Фирӯз Бобиев чӣ тавре мебинем қоидаи бозиро капитани дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев вайрон кард. то масофа албатта то дарвоза дехтараш масофа дуртар аст. аз ин нуқта ба эҳтимоли зиёд партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ сурат мегирад ва мо шумо ҳоло саҳнаи такрориро хоҳем дид. андаке ба ҳар ҳол ба пои Фирӯз Бобиев бархӯрд Ҷаҳонгир Эргашев.
ва инак вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи Регар. Фирӯз Қараев гӯли бисёр зебоеро ба дарвозаи дастаи Равшан аз масофаи наздиктар аз ин ба ҳадаф расонда буд. Инҷо акнун ирсоли тӯб ба сӯю ва дифогарони Хуҷанд ин ҳолатро бартараф карда тавонистанд. аут ба фоидаи дастаи мизбон аст. зуд тӯбро ба бозӣ медарорад Далер Ёдгоров. Шӯрат Элмуродов тӯбро аз даст дод акнун. агар вобаста ба мушкилоти кадрӣ ҳарф занем, бояд гуфта гузарам ки дар бозии гузашта бар муқобили Хатлон нимуҳофизатгари дастаи Хуҷанд Азизбек Ҳаитов бинобар сабаби гирифтани 2 корти зард ки баъдан ба корти сурх табдил ёфт аз майдон ронда шуд ва дар бозии имрӯза ӯ иштирок карда наметавонад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Регар аст. инҷо ин қарори доварон каме баҳсҳоро ба вуҷуд овард ва футболбозони дастаи Хуҷанд ибтидо каме эътироз ҳам кардан, аммо маълум мешавад ки зарбаи кунҷӣ воқеан ба фоидаи Регар будааст. як бор дигар дида мебароем. ишора ба он аст ки футболбози дастаи Регар гуфта истодааст тӯб ба дасти футболбози дастаи Хуҷанд расид. хуб, таваҷҷӯҳ ба вар аст дӯстони гиромӣ. таваҷҷӯҳ ба вар аст. Саёд Зайниддинов аз ҳуҷраи видеодоварон инҷо ишораи ҳамкасбони худро қабул кард ва биёед дида бароем дар муборизае ки Эҳсон Бобоев бо Фирӯз Бобиев дошт. эҳтимол тӯб ба даст расида бошад, вале на, ин барои таъини пеналти асос шуда наметавонад. хуб, инак партофти тӯб сурат гирифт ва дарҳол бозигарони дастаи Хуҷанд тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун карданд. Шерзод Маҳмадиев пас дод ба канор. инҷо капитан боз ҳам тӯбро ба ӯ баргардонд ва дар давоми мубориза Фирдавс Абдусалимов дифогари канории дастаи Хуҷанд тӯбро аз майдон берун кард. ҳоло ба пуррагии як даста дар майдон гӯем афзалият надорад. ба навбат дастаҳо ҳуҷум карданд. дар ибтидои рақобат ҳуҷумҳои футболбозони дастаи меҳмонро дидем ва баъдан талошҳои футболбозони дастаи Регар. аммо дар ҳарду маврид ҳам, яъне дар ҳамон миқдори дақиқаҳое ки ҳар даста гоҳ ногоҳ бартариро ба дасти худ мегирифтанд, афзалияти комил ҷониби як даста набуд. ва то ҳамин лаҳза метавон эътироф кард ки ягон вазъияти хатарноки ҷиддиро ҳам мо бо иштироки ҳардуи ин бошгоҳ надидем. вобаста ба мавқеъгирии футболбозони дастаи Регар агар ҳарф занем, пас дӯстони гиромӣ, дар умум тарҳи ҷойгишаи футболбозони ин даста барои рақобати имрӯза 4-4-2 ишора шудааст. дар хати ҳамла 2 нафар бозӣ мекунанд, Анвар Муродов бо ҳамроҳи Шерзод Маҳмадиев. вале мумкин аст дар баъзе аз ҳолатҳо агар аҳамият дода бошед, танҳо Анвар Муродовро мо дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ дида истодаем. Шӯрат Элмуродов каме иштибоҳ кард дар ин лаҳза ва тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. хуб, хато аз сӯи футболбози дастаи Хуҷанд ҳангоми ба бозӣ даровардани тӯб аз аут. ана мегӯям иштибоҳ ҳоло штабро мебинед ба қайд гирифта мешавад. Бахтиёр Қаландаров комилан дар ин ҳолат акнун партофти нодурустеро анҷом медиҳад. хуб, тари ҷойгишаи футболбозони дастаи Хуҷанд монанд ба Регар аст 4-4-2. инҷо 2 ҳамлагар Азизбек Далиев ва Дилшод Бозоров ҳастанд. вале дар лаҳзаҳои зарурӣ Боҳирҷон Сангинбоев ҳамчунин Ҷаҳонгир Эргашев ба онҳо кӯмак мерасонанд. яъне иқтидори хатти ҳуҷуми ҳар даста хело баланд аст. танҳо лозим аст ки фурсатҳои худро онҳо агар ба вуҷуд оранд истифода бурда тавонанд. чун бевосита ҳам дар Хуҷанд ва ҳам дар Регар мебинем 4 нафари футболбозоне ҳастанд ки метавонанд дар хатти ҳуҷум ҳаракат кунанд. лаҳзае ки каме худро аз мубориза канор гирифт Боҳирҷон Сангинбоев ва баъд аз афтиш ба замин чӣ тавре мебинед футболбози дастаи Регар осеб мегирад. Асилбек Темиров
خب اعتراضی فکر دارم یکی از نفرانی که در استودی مربیان دسته خوجند هستند، نه خودی فروخ معروفیف، چون اشاره به آن بود که صحبتی دوور سعید جون زین‌الدینوف نبود، بلکه با یکی از نفران دیگری که در قطوری گویم یوورونش قرار دارد صورت گرفته ایستاده است. حساسیت بازی من فکر دارم به هر دسته تاثیر خود رو میرساند. دوستان گرامی، شاید از همین سبب هم باشد که یک بازی با نظام و با ترتیب رو در ابتدای بازی امروزه ما ندیده ایستادیم. از هر دو جانب این چیز مشاهده میشود. یعنی خاصی دسته میزبان رگر نیست، بلکه گفتیم در عمل حرکت های فوتبالبازان دسته خوجند همچنین حالت رو ما میبینیم. اسیلبک تیمیرов دیگر بار توپ رو به مرکز میدان روان میکنند. شیرزاد محمدیف و میدونید بعضن وقت چون به نظر میرسد که فوتبالبازان دسته رگر با طرح جوگیشوی 4-3-3 بازی دارند. فریدون دولتов با همراهی انور مرادov و دلیر یادگورov در خط هجوم هستند. شیرزاد محمدیف باشد به خط نیم محافظه پایین میفراید. نه در همه حالت ها، ولی در بعضی از مورد ها ما دیده ایستاده ایم که شیرزاد محمدیف به واسطه در مرکز بازی کرده ایستاده است. اینجا قاعده بازی ویران می شود. اکنون فیروز قرایف به خطا راه داد. خب کارت زرد به کاپیتان دسته رگر نشان داده شد. به این ترتیب با فیروز قرایف برای قاعده ویران کنی که داشت در برابر جهانگیر ارگاشف. حالا از طبیب دسته خوجند خواهش کرده می شود که به میدان برآید و کمک خود را رساند به جهانگیر ارگاشف. یک بار دیگر می توانید ببینید همین حالت رو. باز هم یک پاسی خطای دیگر از سوی بختیار قلندرов و چطور میبینید همین گونه حرکت های نادرست باعث برای می شود تا فرصت ها برای دوام دادن حمله از دست رود. باز یک مورد دیگری که قاعده بازی ویران شده ایستاده است. فریدون دولتov کمی بیرون از قاعده حرکت کرد و با او هم کارت زرد نشان داده می شود. بله، در فاصله 3-4 دقیقه دو فوتبالباز دسته رگر کارت زرد میگیرند. اما این حالت اندکی به هر حال فکر دارم در نوارهای تکراری برای ما و شما باوری حاصل کننده نمیتواند که واقعا هم قاعده ویران کنی بسیار دغل بود. چون به نظر رسید که فریدون دولتov با دستش حرکت کرده ایستاده است، ولی نه. ما میبینیم بعد از برخورد بازیگر دسته خوجند اشاره به آن دارد که از پایش آسیب گرفت. ازبек далиев باز هم تلاش میکند از بین دو نفر گذارد، ولی با پورگی نمیتواند. توپ در اختیار دفاعگر مرکزی دسته رگر است. پاسیو، ولی باز هم هنگام پاس دادن ببینید چگونه خطا به نظر میرسد. اگر نتیجه آخری دسته رگر رو در چمپیونات به اعتبار بگیریم، اونها در 5 بازی اخیر دچار باخت نشدند. عموما از دورانی که رهبری این دسته رو، یعنی شروع از
ибтидои моҳи август сармураббии даста раҳматулло фузайлов шуд. онҳо ҳамагӣ як бохт доранд дар чемпионат ва он ҳам аз истиқлол аст, вале бо ҳисоби калони 5-0 онҳо шикаст хӯрданд. бештар Регар дар сафар хубтар худро нишон дод. зидди Эсхата бар муқобили ҳосилот ва ҳамчунин Хатлон тавонистанд дар сафар пирӯзии худро ба даст оранд. талоши футболбозони дастаи Регар, довар ишора мекунад ки чизе нест, бозӣ бояд давом ёбад. бахтиёр қаландаров боз ҳам тӯбро ба хати ҳуҷум бармегардонад ва дар ин ҷо акнун довар рафти бозиро манъ карда истодааст. дар ин ҳолат чӣ тавре мебинед ки бо пояш албатта ҳаракате дошт футболбози дастаи Регар, қоидаи бозиро вайрон кард. ҳолати пештар аз ин бошад, Фаридун Давлатов худро ба замин партофт ва довар бовар накард ки он ҷо нисбати ӯ қоидаи бозӣ вайрон шудааст. ана ҳамин ҳолат, чун худи шумо дида истодед ки пои худро мехоҳад гирад дифоъгари дастаи Хуҷанд ва ҳамин тавр ҳам ҳаст. фурсати навбатӣ барои футболбозони дастаи Регар мумкин аст пайдо шавад. тавассути канори рост акнун ҳуҷуми онҳо. ирсоли тӯбро мебинем, аммо хело баланду ноаниқ ин партофти тӯб. хуб, гуфтем ки Регар дар 5 бозии охир ягон бохт надорад, 3 мусовӣ ва 2 ғалаба. ҳарчанд ғалабаҳо бо ҳисоби минималӣ ҳам ба даст оварда бошанд, аммо 3 имтиёзи заруриро дар бозиҳое гуфтем дар сафар буданд, бар муқобили ҳосилот ва Хатлон барои Регар таъмин карданд. дастаи Хуҷанд бошад дар бозиҳои охири худ дар чемпионат 5 бозии охирро барои мисол мо ба эътибор бигирем, ягон пирӯзӣ надорад. дӯстони гиромӣ, 3 бозии охир пай дар ҳам мусовӣ аст ва бидуни задани гол ба дарвозаи ҳарифон. ва охирин бозие ки Хуҷанд тавониста буд ба дарвозаи ҳариф гол занад, ин рақобат бар муқобили Регар буд рӯзи 13 август. талошҳои Анвар Муродовро мебинем, аммо дарвозабон Амир Заре тавонист тӯбро ба дасти худ гирад. ва дар ҳамон бозӣ Азизбек Ҳаитов, футболбози ҷавони дастаи Хуҷанд ки аслан худ дастпарвари мактаби футболи шаҳри Турсунзода аст, ба дарвозаи футболбозони шаҳри Турсунзода гол зада буд. ибтидо Регар ҳисобро кушод, Фирӯз Қараев дар дақиқаи 26 ва баъдан Азизбек Ҳаитов голи ҷавобиро ба ҳадаф расонда буд. инҷо акнун дифоъгарони дастаи Регар тавонистанд ин вазъиятро бартараф кунанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале, дар баробари Шурад Элмуродов чӣ тавре дидед, қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. зудтар футболбозони дастаи Регар мехоҳанд ҳуҷумро давом диҳанд. ин маротиб партофти тӯб ба канори рост аст ва чӣ тавре мебинем, инҷо мавқеи худро иваз карданд бозигарони дастаи Регар ва Далер Ёдгоров баъд аз гузариши худ зарба мезанад, аммо зарба чӣ тавре дидед рост ҷониби дарвоза нарафт. Ёдгоров ба канори рост рафтааст ва Фаридун Давлатов ба канори чап. инҷо акнун метавонем бигӯем нахустин ҳолате ки каму беш хатарнок буд дар рафти бозии имрӯза. Фирӯз Бобиев дар маркази майдон хато мекунад ва инҷо боз футболбозони дастаи Хуҷанд тӯбро ба даст оварда истоданд, аммо пешроҳи ҳамлаи онҳо гирифта шуд.
аут ба фоидаи дастаи Регар аст. Канури рост фаул мешавад. Он мавқее ки Далер Ёдгоров бозӣ карда истодааст. Партофти ӯ Анвар Муродов ва Мастуб аз ӯ аз майдон берун баромада истодааст. хуб, дастаи Хуҷанд баъд аз ҳамон голе ки гуфтем ба дарвозаи Регар зада буд, дигар дар 4 бозии охир дар доираи чемпионат ягон гол ба дарвозаи ҳарифон зада наметавонад. мумкин буд фурсат пайдо шавад, аммо на. Шӯҳрат Элмуродов чӣ тавре дидед, зарбаро ҷониби дарвозаи ҳариф равон кард, вале на он қадар зарбаи хатарнок. Эҳсон Бобоев партофти тӯб ба сӯи ӯ. Бахтиёр Қаландаров ин вазъиятро бартараф мекунад. Фирӯз Қараев ба канори чап тӯбро равон карда истодааст, аммо на. тӯб дар майдон ба ин тартиб боқӣ намемонад. хуб, охирин бозиҳое ки Хуҷанд гол зада наметавонад, аз ҷумла бо Хатлон 0-0, бо клуби марказии варзиши Артиш 0-0, дар ҳоле ки дар бозӣ бо Артиш онҳо аз дақиқаи 25 сар карда як нафар зиёдатӣ буданд дар майдон. футболбози дастаи Артиш корти сурх гирифт. хуб, бо ҳосилот ҳам 0-0 бозӣ карданд. инҷо имконияти навбатӣ барои Регар, вазъияти хатарнок аст, фурсати бисёр ҳам хуб. Шерзод Маҳмадиев ва чӣ кор мекунад ӯ? умуман нофаҳмост ки дар ин лаҳза чӣ кор кард ним муҳофизатгари дастаи Регар. шояд мехост зарба занад, аммо умуман тӯб ба пояш нарасид дар ҳамон лаҳза. дақиқтараш пояш ба тӯб нарасид. Ҷаҳонгир Эргашев аз ӯ тӯбро мегиранд ва довар пештар аз ин қоидаи бозӣ вайрон шудааст мегӯяд дар ин лаҳзаҳо. биёд бубинем ҳамин ҳолатро ба эътибор гирифт довар, аммо бубинед худи Ҷаҳонгир Эргашев баъд аз ин тӯбро гирифта муборизаро давом дод. ман фикр дорам вақте худи футболбоз чунин ташаббус нишон медиҳад, ҳоҷат ба манъ кардани рафти бозӣ нест. ҳолати қаблиро албатта мо интизор ҳастем ки саҳнаи такрорияш барои мо шумо пешниҳод мешавад, ҳарчанд гӯем хафу хатар пайдо нашуд баъд аз он талошҳое ки бозигарони дастаи Регар доштанд, аммо худи ҳамон вазъият дар умум ҷолиб менамуд. кушодашавии футболбози дастаи Регар тавассути канори рост, баъдан чӣ гуна тӯбро қабул кард, наздики дарвозаи ҳариф омад ва шояд тасмим гирифта буд ки зарба занад, аммо зарба зада натавонист дар ҳамон лаҳза Шерзод Маҳмадиев. хуб, нофаҳмӣ байни бозигарони дастаи Регар, ин пеш аз ҳама аз асабонияте ки онҳо ин дақиқаҳо доранд ба вуҷуд меояд. як бори дигар барои мо шумо ҳамон ҳолатро пешниҳод мекунам. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат. хело наздик омад ба дарвозаи ҳариф ва баъд аз он мо шумо мебинем ки фурсате ки ӯ дошт истифода бурда намешавад. илова бар ин Ҷавоҳирбек Расулов ним муҳофизатгари дастаи Хуҷанд дар ҳамон ҳолат ба ӯ монеа эҷод кард. Фирӯз Қараев партофти тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Регар боқӣ монд. Шерзод Маҳмадиев аз ҳад зиёд тӯбро дуртар аз худ раҳо мекунад ва зуд футболбозони Регар тӯбро ба даст меоранд. имкони давом додани ҳамла ҳаст. Шӯҳрат Элмуродов пас медиҳад ба Шерзод Маҳмадиев. паси ҷавобӣ. Шӯҳрат ҳаракатҳои ӯ, тӯб дар ихтиёри ӯ боқӣ монд ва чӣ гуна вазъияти хатарнок аст, аммо ин ҳолатро акнун дарвозабон Амин Маҳдӣ заре бартараф карда истодааст. таркибороӣ бисёр ҳам ҷолибу диданӣ бо иштироки ду футболбози дастаи Регар дар канори чап, Шерзод Маҳмадиев ва ҳамчунин Шӯҳрат Элмуродов. ҳаракатҳои Шӯҳрат қобили таваҷҷӯҳ буд ва бубинед чӣ гуна ба осонӣ аз Ҷавоҳирбек Расулов гузашт, аммо баъдан пеши роҳи ӯро дарвозабони ҳариф гирифт. Азизбек Далиев ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. ин ҳолат бартараф карда мешавад. футболбозони дастаи Регар боз ҳам дар назди ҷаримагоҳи худ тӯбро аз даст медиҳанд ва имконияти навбатӣ барои Хуҷанд. на, ин фурсатро Боҳирҷон Сангинбоев истифода бурда натавонист.
ҳоло дарвозабони дастаи Хуҷанд ишора ба он дорад ки каме аз пӯяш осеб гирифтааст ва кӯмаки табибон боз ҳам ба ӯ лозим аст. ва довар бо ишора ба футболбозони дастаи Регар гуфта истодааст ки вақтро ӯ ҳатман ба эътибор мегирад. умуман дар нимаи аввал агар аҳамият дода бошед хело кашол ёфта истодааст. рафти дар майдон будани ҳамон дақиқаҳое ки бо туб ҳастанд бевосита футболбозони ҳар даста ва мо шумо ҳолати такрориро бори дигар мебинем. фурсати беҳтарин барои Шӯҳрат Элмуродов. албатта ӯ фикр дорам дар ҳамон ҳолат пеш аз ҳама пас доданӣ буд, на зарба заданӣ. чунки агар мехост зарба занад шояд каме пурқувваттар тубро ҷониби дарвозаи ҳариф равон мекард. се имконияти хубро футболбозони Регар дар умум дар ихтиёр доштанд. ду фурсаташ гӯем на он қадар пурра буд, вале як имконияти бисёр хуб. вале ҳама ин фурсатҳо ба пуррагӣ аз даст рафтанд. Тони Бикатал хато мекунад. вазъияти стандарти бо иштироки футболбозони дастаи Регар ва ин дуйму хатарнок аст, аммо онҳо зуд тӯбро ба бозӣ дароварданд. идомаи ҳаракатҳои бозигарони Регар. Далер Ёдгоров ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва чӣ тавре мебинем Ҷавоҳирбек Расулов акнун ин вазъиятро бартараф мекунад. хуб медонед Ҷавоҳирбек Расулов ҳарчанд дар суратҷаласаи ин рақобат ҳамчун ним муҳофизатгар ишора мешавад, вале ӯ дар хатти дифои марказ ҳоло бозӣ дорад. аут ба фоидаи дастаи Регар аст. шумораи қоида вайронкуниҳо ам аз ҳар ду ҷониб хело зиёд аст дар рафти бозии имрӯза. ду бозие ки ин ду даста бинандагони гиромӣ ҳамин мавсим байни ҳам доштанд, ҳар ду ҳам мусовӣ хотима ёфт. як бар як ва ду бар ду. вақте дар даври дуюм рӯзи 7 апрели соли 2023 дар шаҳри Хуҷанд бозӣ сурат гирифта буд, футболбозони дастаи Регар ду маротиба дар ҳисоб қафо буданд, вале ҳар ду маротиба тавонистанд камбек кунанду ҳисобро баробар намоянд. ҳуҷуми навбатии футболбозони Регарро мебинем. бисёр ҳаракатҳои хуб, вале нофаҳмӣ байни бозигарони Регар. дастаи Хуҷанд тӯли чанд дақиқаи охир аслан ҳуҷум ҳам ташкил карда наметавонад ва имконият ҳам барои онҳо пайдо нашуда истодааст. Хуҷанд барвақттар метавонист гӯем худро аз афтидан ба лигаи якум наҷот диҳад дар ҳамин мавсим, зеро шонсҳои бисёр хубе дошт, махсусан дар бозии охир бар муқобили Хатлон, вале он ҷо гол зада натавонистанд ва бозияшон мусовӣ хотима ёфт. ҳамчунин дар бозӣ бо клуби маркази варзиши ҳафтиш ҳам ҳамин гуна ҳолат буд барои онҳо. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Регар. Шӯҳрат Элмуродов пас медиҳад ба канори чап. Фаридун Давлатов. Шӯҳрат Элмуродов. Асилбек Темиров. Пас ба марказ. Фирӯз Бобиев бо тӯб. Шӯҳрат Элмуродов маҷбур аст ба қафо пас диҳад. ва аз нав акнун кӯмаки дифоъгарони марказӣ лозим аст барои оғоз бахшидани ҳамла. хело шонси хуб. Анвар Муродов зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад. имконияти беҳтарин буд барои Анвар, аммо дар ин ҳолат чӣ тавре дидед дарвозабон Амир Заре Маҳдӣ ҳам ҳунару маҳорати хело хуб дорад. зарбае ки ба кунҷи наздики дарвозаи ӯ равон шуд, ӯ аз удаи бартараф кардани он баромад. як бори дигар мебинем ана ҳамин ҳолатро.
خیلی برخورد جدی بود، اما هر دو فوتبالباز گویم در همان حالت مهم این است که درسته به هم بر نخوردند. هرچند دیده میشد که قریب آمده بود چون یک وضعیتی بسیار مشکلی رو ما ببینیم. عموما سالهای اخیر دسته ریگر مقابل خوجند نتیجهش خوب نیست. دوستان گرامی، از 5 بازی اخیری که بین این دو دسته هست در 2 تاش خوجند غلبه کرده است و 3 بازی دیگر مساوی خاتمه یافته است. بار اخیر ریگر بر مقابل خوجند شما تصور میکنید در دوره چمپیونات کشورمون سال 2017 ظفر یافته بود با حساب 2-1. توپ از اسیلبек تمیرов майдон رو тарк карда истодааст. аут ва фоидаи дастаи хуҷанд аст. ва дар ин ҳолат чӣ тавре мо мебинем бахтиёр қаландаров тӯбро аз майдон берун мекунад. мухлисони дастаи хуҷанд ҳам фаъол ҳастанд, ҳарчанд дар қиёс бо мухлисони дастаи регар аз нигоҳи шумора камтар ҳам бошанд, аммо садои онҳо хеле хуб ба гӯш мерасад. эҳсон бобоев тӯбро нигоҳ медорад, пас медиҳад ба канори чап, боз тӯбро ба ӯ баргардонданд. эҳсон аз зумраи футболбозони ботаҷрибатарини ҳайати дастаи хуҷанд аст ва инҷо зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. далер ёдгоров қоидаи бозиро вайрон кард. далер то омаданаш ба регар тобистони имсол давоми чанд мавсими охир шарафи дастаи хуҷандро дифоъ мекард. аммо акнун дар як бозии бисёр ҳам ҳассосу муҳим дар ҳайати дастаи рақиби асосии хуҷанд регар дар ин бозӣ ӯ ҳунарнамоӣ карда истодааст ва бар муқобилаи аксари он бозигароне ки қаблан ҳамроҳи онҳо якҷо бозӣ мекард ва дар утоқи либосивазкунӣ гӯем дар паҳлӯи онҳо буд. фурсати навбатӣ зарба рост иҷро шуда истодааст аз вазъияти стандартӣ аз ҷониби бозигарони дастаи меҳмон, аммо чӣ тавре дидед зарба хато меравад. фирдавс абдусалимов ин зарбаро зад. партофти навбатии тӯб ба хати ҳамла, аммо ҷавоҳирбек расулов ин ҳуҷуми футболбозони регарро бартараф кард. тӯб ба даст мерасад ва довар маҷбур аст рафти бозиро бозҳамман кунад. як бор дигар на ин ҳолат не, ана ин ҳолат акнун чӣ тавре мебинед баъд аз он ки тӯбро мехост қабул кунад шерзод маҳмадиев, тӯб ба дасти ӯ расид. он натиҷае ки вобаста ба бозии байнихудии ин ду бошгоҳ ман болотар гуфтам, дӯстони гиромӣ, ҳамаи онҳо танҳо ва танҳо дар доираи чемпионат аст. бозиҳо дар доираи мусобиқаҳои дигар ба эътибор гирифта нашуданд, зеро агар дар доираи ҷоми кишварамон ҳамин мавсим ҳунарнамоии дастаҳоро баҳо диҳем, пас инҷо каме натиҷаи дигар ҳам буд.
Бахтиёр Қаландаров партофти тӯб ба сӯю, аммо тӯб то ба бозигарони Регар рафта нарасид. Аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. шиддатноки бозӣ хело коҳиш ёфт. Давоми 10 дақиқаи охир аслан мо вазъиятҳои хатарнокро ҳам надида истодаем. Боқиев талоши бозигарони дастаи Хуҷанд инҷо акнун натиҷа намедиҳад. бубинед муддати зиёд футболбозони ҳар даста тӯбро нигоҳ дошта наметавонанд. албатта дар чунин мавридҳо ба касбияти бозигарон дар умум саволҳо метавонад пайдо шавад. хуб аз табибони ҳар даста ҳоло хоҳиш карда мешавад ки зудтар ба майдон бароянд ва кӯмак расонанд. як бори дигар дида мебароем. Бахтиёр Қаландаров бо ҳамроҳии Ҳоҷибои Зиёев дар ин ҳолат талош карданд ва ҳарду ҳам ба даст бархӯрд осеб гирифтанд. хуб дифогари дастаи Регар ки гуфтем осеби ҷиддӣ гирифтааст ва дар идомаи ҳамин мавсим шурӯъ аз тобистон дигар дар бозиҳо иштирок карда натавонист. Артур Принц бо ҳамроҳии чанде аз дӯстони дигар ва шояд агенти худ барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ташриф овардааст. дифогари хуб буд Артур Принц, вале осеб чӣ тавре гуфтем ӯро аз саф берун кард барои як муддати тӯлонӣ. хеле хуб футболбозони дастаи Регар инҷо мубориза бурданд, тӯбро ба даст оварданд, аммо баъдан пас хато сурат мегирад. دوستان عزیز و ارجمند وقتی اساسی خاتمه یافت 5 دقیقه وقت ایلوه کرده می شود اینجا. فریدون دولتов و توپ رو از دست میدهد در این لحظه. دوباره اشاره کرده ایستاده است که چیزی نیست. بازی رو دوام دادن لازم. دلیر یادگارов باشد مجبور می شود قاعده بازی رو ویران کند. وقت به نهایت زیاد تلف یافت در قسم اول. از این رو دقیقه ایلوه کرده اساسنок ҳам ҳастанд. дӯстони гиромӣ, чанд маврид дидем ки табибон ба майдон баромаданд, чанд ҳолати дигар худи доварон бо дар назар доштиёне ки эҳтимол баъзе қоидавайронкуниҳо ҳатто барои бозбинӣ дар вар ҳам гӯем лозим аст интизор шуданд ва иҷоза надоданд ки зудтар тӯб ба бозӣ дароварда шавад. Боириҷон Сангинбоев аз канори чап, ҳоло талошҳои навбати ӯ. хуб чӣ тавре мебинед аут аст ба фоидаи дастаи Хуҷанд. хуб ба назди худ даъват мекунад ду нафар аз футболбозони дастаи Регарро, Саидҷон Зайниддинов, инҳо Шуҳрат Элмуродов ва ҳамчунин Далер Ёдгоров ҳастанд. чӣ болотар гуфтам, сценарияҳои гуногун вобаста ба боқӣ мондан ё намондани ин дастаҳо дар ин давр мавриди муҳокима албатта қарор мегирад. ва хавфу хатари афтиш ба лигаи якум дар баробари дастаи Хатлон
سه دسته دیگر رو گفتیم تهدید میکنند. اینها حاصلات، رگر و همچنین خوجند هستند. فرصت برای بازیگران دسته خوجند اینجا پیدا می شود. وضعیت بسیار هم خطرناک است. دلیف، پاسیو و با همین اینجا ضربه رو هم میبینیم. میتوانیم بگوییم در عموم این اولین تلاش‌های فوتبالبازان دسته خوجند در داخل جریمه‌گاه حریف بود که می‌خواستند چیزی رو سازمان دهند، اما از اوده کار نبرآمدند. ضربه اخیر از جانب باهیرجان سنگینبویف اجرا شد و خودش هم دید که توپ از پهلوی دروازه گذشته از میدان بیرون برآمد. یک بار دیگر تلاش‌های عزیزبек دلیف، بعدم پاسیو و ضربه‌ای که در همان حالت اجرا می‌کند باهیرجان سنگینبویف. در مرکز میدان توپ به اختیار فوتبالبازان رگر گذاشت، اما همگی برای چند ثانیه. دلشاد بازارов فوتبالباز بسیار هم با تجربه است، اما مسئول اینجا توپ را از دست می‌دهد و ببینید به نوبت بازیگران هر دسته زود توپ را از دست داده ایستادند. اختیار قلندرов پرتافتی توپ به سوی او. جاکنون حاجیبازیوف توپ را از میدان بیرون کرد. ارسال نوبتی توپ مبارزه ادامه دارد در داخل جریمه‌گاه و داور اشاره میکند که چیزی نیست. اسیلبек تمیرов، далер یادگورов، جا در یکدیگر بازی کردن او با شهرت المرادов بود. شهرت تا به آخر مبارزه برد و توانست که توپ را از کاپیتان دسته خوجند گیرد. فیروز بابیف باز یک پرتافت دیگری خطرناک به داخل جریمه‌گاه، امکانیتی بسیار خوب میتوانست پیدا شود ولی نه. دروازه‌بان همون طوری که میبینیم پیش دستی میکند. امین زری مهدی از اوده برطرف کردن این حالت برآمد. ثانیه‌های به شمار باقی میمونند از دقیقه 5 ایلوه کرده داور. و فوتبالبازان دیگر کوشش کرده ایستادند که در این ثانیه ها تلاش نمایند تا باز یک هجوم دیگر تشکیل کرده شود. خب با همین تمام دوستان گرامی قسم اولی بازی جنببست می شود و ما و شما همان طوری که میبینیم با وجود امکانیت های خوب داشتن فوتبالبازان دسته رگر نتوانستند دروازه حریف رو اشغال کنند. برای خوجند هم در آخر بازی یک شانسی بسیار خوب پیدا شد ولی ضربه زده باهیرجان سنگینبویف خطا رفت. بدون گل دسته ها قسم اولی بازی رو جنببست کرده ایستادند و در نیمه دوم فکر دارم حساسیت باز هم در اوج علای خود خواهد بود و ما و شما یک بازی بسیار خوب بود دیدن این رو با شوک این دو دسته خواهیم دید. حالا باشد کمی تنفس میکنیم.
бинандагони азизу арҷманд, мо бармегардем ба варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода ва ёдовар мешавем ки инҷо охирин бозии рақобатҳо дар гурӯҳи Б дар мавсими 2023 дар Лигаи Олӣ сурат гирифта истодааст. Регар Тадази Турсунзода бар муқобили Хуҷанди Хуҷанд, ду дастаи овозадор ва соҳибноми футболи кишвар байни ҳам талош доранд ва баъд аз хотимаи қисми аввал ҳисоб 0-0 аст. Ин натиҷа яъне мусовӣ то ҷое бо дар назар дошти он ки дар бозии дигар ҳам ба таври параллелӣ ки ҷараён дорад бо иштироки дастаҳои Хатлон ва Ҳосилот 0-0 аст. Ин ду дастаро қонеъ мекунад, зеро дар сурати имтиёз аз даст додани Ҳосилот пас ин ду бошгоҳ дар Лигаи Олӣ боқӣ мемонанд. Аммо мо шумо намедонем ки бозии дигар чӣ гуна ҷамъбаст мешавад. Аз ин рӯ ҳар дуи ин бошгоҳ бевосита баҳри ғалаба ва боқӣ мондан дар чемпионат, инчунин гӯем ҷиҳати соли оянда иштирок кардан дар Лигаи Олӣ ҳатман талош мекунанд. Вале саволи асосӣ ин аст ки кадоме аз онҳо муваффақ мешаванд. Читавре мо гуфтем чандин сенарио аст ки яке аз онҳо ҳатто эҳтимоли онро дорад ин бошгоҳҳо якеашон албатта аз Лигаи Олӣ ҳазф хоҳанд шуд. ҳар ду ҳам дастаҳои соҳибном бо таҷриба дорои мактабҳои бузурги футболӣ ҳастанд, аммо дар ҳамин мавсим дучори мушкилиҳо шуданд ки хоҳ нохоҳ таъсири онро мо шумо дида истодем. ҳуҷуми футболбозони дастаи Регарро дар ин ҳолат акнун мебинем, аммо Тони Бикатал ин вазъиятро кӯшиш кард бартараф намояд. Ва бинандагони азизу арҷманд, ба мавриди аст дар бораи ҳайъатҳо ҳам дар оғози қисми дуюм гуфта гузарем, чун ягон дигаргунӣ ҳоло дида намешавад. Коаи Готсон дар хади дарвозаи дастаи Регар аст. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд дифоъгарон Фирӯз Қараев, Рамиз Бегишев, Бахтиёр Қаландаров ва Асилбек Темиров ҳастанд. Ним муҳофизатгарон Шуҳрат Элмуродов, Фаридун Давлатов, Далер Ёдгоров ва ҳамчунин Фирӯз Бобиев ҳастанд. Дар хати ҳамла бошад Анвар Муродов бо ҳамроҳи Шерзод Маҳмадиев бозӣ мекунанд. Сармураббии даста Раҳматулло Фузайлов. ҳайати дастаи Хуҷанд дар хати дарвоза Амин Заре Маҳдӣ, дарвозабони легионер аз кишвари Эрон. Дар хати дифоъ Парвиз Буқиев, Тони Бикатал, Фирдавс Абдусалимов ва Ҷавоҳирбек Расулов ҳастанд. Эҳсон Бобоев, Ҳоҷибой Зиёев, Ҷаҳонгир Эргашев ва Боирҷон Сангинбоев ним муҳофизатгарон. ҳамлагарон бошад Азизбек Далиев ва Дилшод Бозоров ҳастанд. Сармураббии даста Фаррух Маруфиев аст. инҷо ҳолате ки боз ҳам вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар расида истодааст ва довар рафти бозиро манъ мекунад. месозад гуфта гузарам ки гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии Саёдҷон Зайниддинов ин бозиро қазоват карда истоданд. ҳолати мазкурро як бори дигар ҳоло мебинем. Фаридун Давлатов дар ин ҳолат читавро мебинед берун аз қоида мубориза бурд ва дар баробари доварон ҳамчунин гурӯҳи видеодоварон ҳам дар ин бозӣ кор мекунанд ки дар ҳуҷраи ВАР нафари асосӣ Амирҷон Хоркашев аст. бозӣ ҳассосияти дараҷаи баланд дорад. аз ин рӯ таъини гурӯҳи видеодоварон ҳам бесабаб нест. тӯб аз майдон берун мебарояд. партофти навбатии тӯб аз ҷониби Далер Ёдгоров умуман бенатиҷа буд. дар қисми якуми рақобат фурсатҳо буд барои дастаи Регар. се имкониятро мо ёдовар шудем дар поёни нимаи аввал, аммо аз ҳар се он имкониятҳо истифода набурданд бозигарони дастаи Регар. дастаи Хуҷанд ҳам як фурсат дошт. дар дақиқаҳои иловагии қисми аввал имконияти бисёр хубро Боҳирҷон Сангинбоев истифода бурда натавонист ва зарбаи задаи ӯ читавре дидем аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун баромад. Ҳоҷибой Зиёев пас медиҳад ба Азизбек Далиев, аммо аз Далиев инҷо тӯбро гирифта истодааст. Далер Ёдгоров ва иҷоза намедиҳад ки ӯ ҳуҷумро тавассути канори рост давом диҳад. бинандагони азизу арҷманд, бори дигар фикр дорам ба мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа баргаштанамон ба маврид хоҳад буд, зеро ин чиз бо дар назар дошти рафти бозӣ мо шуморо водор ҳам ба он карда истодааст ки ҳатман таваҷҷӯҳ кунем. клуби марказии варзиши Артиш дар гурӯҳи Б ягона дастае аст ки рохати худро барои мавсими баъдӣ нигоҳ дошт. онҳо аллакай ҳамаи 22 бозии худро ҷамъбаст карданд. баъд аз онҳо Хуҷанд бо 25 имтиёз аст. айни замон дар ҷадвали онлайн шумораи имтиёзҳои Хуҷанд ба 26 расидааст бо дастаи Артиш баробар, аммо бо дар назар дошт таносуби голҳо онҳо андаке акнун албатта фарқ доранд аз Артиш. Регар Тадаз 24 хол дар зинаи
سیوم است، حاصلات با 23 امتیاز، یعنی جدول آنلاین رو من به اعتبار گرفته ایستادم در زینه چهارم جا میگیرد. به این ترتیب حالا حاصلات نزدیک است برای افتیدن به لیگ یکم همراهی دسته خطلان، چون رسما گفتیم خطلان این گونه شانس رو از دست داده است. ضربه کنجی به فایده فوتبالبازان دسته خوجند است. حالا می‌بینیم که از این وضعیت استانداردی خود آنها چگونه استفاده می‌برند. مساوی دسته خوجند رو خانه میکنند در این بازی. بایرجان سنگین بویف در نزدیک توپ، ارسال توپ به سوی او و این وضعیت برطرف می‌شود. احسان بوبویف زیر فشار قرار گرفت، اما توپ رو در اختیار خود نگاه داشته توانست. باز هم پاس به کناری راست و هجوم فوتبالبازان دسته خوجند ادامه نمی‌یابد، چون از پای بازیگری دسته خوجند توپ از میدان بیرون شد. ما بالاتر اشاره کردیم که حتی مساوی در این بازی هم میتواند ریگر رو قانع کنند. برای این با ریگر لازم می‌باشد تا امید بندد به امتیاز ستانی دسته خطلان از دسته حریف. اینجا وضعیت بسیار هم خطرناک. اکنون ضربه راست سوی دروازه ریگر، اولین ضربه راست فوتبالبازان دسته خوجند که کاپیتان این دسته جهانگیر ارگاشف روان کرد، اما چطور دید که گوتسن آن ضربه را برگرداند و در این حالت زیدی انور مرادف قاعده بازی ویران می‌شود. کورتیزر با فردوس عبدالسلیمов. یک بار دیگر دیده میبرایم این حالت رو. نه میدونید اینجا اصلا برای قاعده ویران کنی، برای اون که توپ رو کمی دورتر روان کرد، فردوس عبدالسلیمov با او کورتیزر نشان دادن. تونی بیکاتال اونجا قاعده بازی رو ویران کرده بود. ولی از قبلی که ما شما دیدیم چگونه ضربه خطرناک بود از جانب جهانگیر ارگاشف. پرتافت توپ به داخل جریمه‌گاه، دروازه‌بان هنگام برآمدن از موقع خود خطا میکنند و تو با آخر مبارزه برده ایستاده است. توپ به اختیار فوتبالبازان دسته خوجند گذشت، اما همگی برای چند لحظه بسیار خطرناک بود. وضعیت قبلی دروازه‌بان خطا کرد هنگام برآمدن از موقع خود و این میتوانست برای ریگر شانسی بسیار خوبی را به وجود آورد. انور مرادف اکنون توپ را از دست میدهد. پرتافت توپ به کناری راست، فیروز قرایف ارسال‌های خوب دارد، اما با او اجازه نمیدهند و توپ از میدان بیرون میشود. ضربه کنجی به فایده بازیگران دسته ریگر است. یک بار دیگر میبینیم حالت قبلی را چگونه دروازه‌بان اولش به توپ رسید، اما بعدا توپ را از دستش رها کرد، لیک در تلاش دوم اشتباه خود را جبران نمود. ضربه کنجی وضعیت استانداردی دویمو البته خوف خطری رو در پی خواهد داشت. ارسال توپ صورت میگیرد و اینجا دفاعگران دسته خوجند از اودای برطرف کرده این حالت برآمدند. ازبک دلیف پس او تو با کاپیتان دسته رفته نمیرسد و اشتباه بسیار هم دخل از جانب کوای گوتسن. اینجا وضعیت بسیار خطرناک است، شانسی بسیار هم خوب، ضربه و گل حساب شده میشود. دوستان گرامی و ما شما میبینیم که اشتباه بسیار دخلی دروازه‌بان ریگر باعث به آن شده ایستاده است که حساب شده شود و خوجند در حساب به پیش میبرد. جهانگیر ارگاشف از شانسی بسیار هم خوب و مساعد خود استفاده برد. چگونه خطای دخل و نابخشیدنی، اشتباهی که همین موسم قبلا در بازی با کوکتاش دیده شده بود و کوای گوتسن رو بعدا چند مدت از صف بیرون کرد. نمیدونم این اشتباه نوبتی او را چگونه تحمل میکنند مخلصان دسته ریگر و فرصتی که ما و شما تکرارا میبینیم وریانت ها هست برای پاس دادن، اما او رو برای خود وقتی فوتبال بازی حریف رو می‌بیند. علاوه بر این یکی از بازیگران ماهرترین دسته خوجند محض با او پاس می‌دهد و جهانگیر ارگاشف باشد به خطا از این امکانیتش استفاده می‌برد. اکنون اساسیت دو برابر می‌افزاید در بازی امروزه و ما و شما چطور بالاتر اشاره کردیم در این موسم چنین خطاها از سوی کوای گوتسن بودند و در برنامه پیش از بازی هم دکترش در برنامه 90 دقیقه هم روی همکسب خود بابا خلمروزه چون هم صحبت شده بودیم اونجا بابا هم پرسید در مورد انتخاب دروازه‌بان، چون این یکی از فاکتورهای مهم بود برای دسته ریگر و چطور می‌بینیم
далер азизов не балки маҳз куае готсон интихоб мешавад. ва як хатои ӯ албатта бубинед вазъро чӣ гуна тағйир дода истодааст. Дар умум дар бозӣ бо Куктош чун болотар ёдовар шудем, баъдан ҳамин як иштибоҳ таъсири равонӣ дошт ки аз пайи он иштибоҳи дуюм дида шуд он ҷонофаҳмӣ байни дифоъгар ва дарвозабон боиси голи дуюми футболбозони дастаи Куктош шуда буд ва пирӯзиро ниҳоятан маҳз Куктош ба даст овард. яъне ман мехоҳам инҷо ишора кунам ки ин хато метавонад давомдор бошад ва боз дар лаҳзаҳои баъдӣ таъсири худро расонад. Зеро мо шумо хеле хуб медонем ки аз нигоҳи равонӣ вақте ба ҳамин гуна иштибоҳ рӯбарӯ мешавад дарвозабон, хонохоҳ худро нигоҳ доштанаш мушкил аст. ба фарқ аз бозигарон ба ӯ албатта вазнинӣ мекунад, тоқат кардан ба ҳамаи ин душвориҳое ки дар рафти бозӣ ба вуҷуд меояд. Чун ӯ муддати тӯлонӣ бетӯб аст, хонохоҳ ҳар гуна фикру андешаҳо зиёдтар пайдо мешаванд ва ин таъсири бисёр ҳам сахти равонӣ ба ӯ хоҳад дошт. ба ҳолати қаблӣ бубинед дифоъгар пои худро дароз мекунад ба умеди он ки дарвозабон тӯбро соҳиб шавад. ҳеҷ мушкил набуд, ҳатто метавонист тӯбро бо дастонаш ҳам баъдан гирад, аммо куае готсон ба хатои бисёр дағалу нобахшиданӣ роҳ дод. Шурат Элмуродов партофти ӯ ба канори чап то ба охир рафта намерасад тӯб ба ҳамдастаҳояш. хуб, як сценарияи дигар вобаста ба оне ки Регар мумкин аст дар Лигаи Олиро хати худро нигоҳ дорад ба он рабт дорад ки имрӯз Хатлон ҳосилотро шикаст медиҳад ва Регар дар сурати бохтам қатъи назар аз оне ки бо кадом ҳисоб набошад дар Лигаи Олӣ боқӣ мемонад. Вале ин сценария ба вуқӯъ пайвастанаш бисёр мушкил аст дӯстони гиромӣ. ҳоло баъдан боз як сценарияи дигарро гуфта мегузарам. Инҷо партофти навбатии тӯб ҳам натиҷа надорад. Гап дар сари он аст ки Регар ин мавсим дар се бозие ки бар муқобили ҳосилот дошт ду пирӯзӣ дорад. баъд аз шумораи умумии ғалабаҳо дар Лигаи Олӣ дӯстони гиромӣ, дуюмин чизе ки ба эътибор гирифта мешавад ин шумораи пирӯзиҳо дар бозиҳои байнихудӣ аст. Агар омили якумро истисно кунем, шумораи умумии ғалабаҳои Регар ва ҳосилот ки панҷтоиро ташкил медиҳад дар умум баробар аст. Дар ин сурат ғалабаи дастаи фарз кардем дактараш ғалабаи дастаи Хуҷанд дар бозӣ бар муқобили Регар ва мусовии ҳосилоту Хатлон метавонад имкон диҳад то Регар боз ҳам дар Лигаи Олӣ боқӣ монад. яъне чандин вариантҳои муносиб ва мусоид ҳаст то ин ки Регар рохаташро нигоҳ дорад. вале читавре гуфтем бисёр чиз аз худи онҳо ҳам вобастагӣ дорад ки то куҷо дар ҳамин бозӣ натиҷа нишон медиҳанд ва ҳунарнамоӣ мекунанд. Тони Бикатал тӯбро ба бозӣ медарорад. Шурат Элмуродов хеле хуб тӯбро нигоҳ дошт, паси ӯ ба Далер Ёдгоров идомаи ҳамларо хоҳем дид. зудтар пас додан лозим буд, аммо дер кард. ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Регар боқӣ монд ва идомаи ҳамларо мебинем. зарба ҷониби дарвоза на он қадар хатарнок аст дар ин лаҳза ва мо шумо дида истодем ки аслан ҳеҷ мушкиле ҳам надошт барои дарвозабон Амин Заре Маҳдӣ бартараф кардани зарбаи Шуҳрат Элмуродов. дигар дар баробари мухлисон ҳам фикр дорам худи бозигарони дастаи Регар ҳам чандон эътимод ва боварӣ надоранд ба дарвозабони худ Куае Готсон. нафаре ки камтар аз ҳама дар майдон ҳуқуқи иштибоҳ карданро дорад маҳз дарвозабон аст. зеро хатои ӯ метавонанд бисёр оқибатҳои ногувор дошта бошад. оҳиста акнун Регар маҷбур аст фишорро зиёд кунад. дар қисми аввал ҳам онҳо бештар имкониятҳо доштанд, вале фурсатҳоро истифода набурданд. ва инак боз ҳам мо шумо мебинем зери анамин таъсири фишоре ки эҳсос мешавад, капитани дастаи Регар дар як ҳолати оддӣ тӯбро нигоҳ дошта наметавонад. дар соли 2020 Регар дучори мушкилӣ шуда буд ва ба Лигаи якум афтид, хотиратон бошад, вале дар як мавсим зуд баргашт. мавсими гузашта ҳам бо мушкилӣ онҳо рохати худро дар Лигаи Олӣ нигоҳ доштанд
ва баъд аз он ки пирӯзиҳо дар марҳилаи охир ба даст оварда шуд пай дар ҳам онҳо рӯйхати худро нигоҳ доштанд. инҷо ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Регар. тӯб нигоҳ дошта мешавад. фирӯз бобиев то ба охир талош мекунад. фирӯз қараев пас ба Шуҳрат Элмуродов. идомаи ҳуҷумро мебинем. Анвар Муродов бо тӯб дар дохили ҷаримагоҳ. паси ӯ ба Далер Ёдгоров. Ёдгоров инҷо тӯбро нигоҳ медорад. фирӯз қараев бисёрам хуб. партофти тӯб аз сӯи ӯ бо пои чап. инҷо мубориза давом дорад. Фаридун Давлатов. ин маротиба акнун чӣ тавре мебинед Рамиз Бегишев дар мубориза бо Ҷаҳонгир Эргашев ба ӯ имконият надод. партофти навбатии тӯб аммо аз дифоъгарони дастаи Хуҷанд ин тӯб намегузарад. Эҳсон Бобоев. фишор дар маркази майдон аз сӯи бозигарони Регар, вале ҳоло онҳо тӯбро ба даст оварда наметавонанд. Дилшод Бозоров бошад тӯбро аз даст дода истодааст. Бахтиёр Қаландаров. Далер Ёдгоров. Шерзод Маҳмадиев. пас ба канори рост. Бахтиёр Қаландаров. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, аммо аз ҳамдастҳояш касе нест дар ин нуқта. чӣ тавре гуфтем, бештар дар мавсими ҷорӣ натиҷаҳои манфии худро Регар дар майдони хонагии худ ба қайд гирифт. на дар бозиҳо дар сафар, балки маҳз дар майдони хонагиаш дар Талко Арена Регар муддати тӯлонист ки ғалаба карда наметавонад. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Регар аст. талош то ба охир дида мешавад, аммо тӯб аз назди дарвоза бояд ба бозӣ дароварда шавад. як бор дигар ин ҳолатро дида мебароем. Шерзод Маҳмадиев бо Ҷавоҳирбек Расулов мубориза бурданд. ҳамин мавсим Регар дар хонаи худ дӯстони гиромӣ дар доираи чемпионат танҳо як пирӯзӣ дорад, он ҳам бар муқобили дастаи ду пирӯзӣ дорад. яке бар муқобили дастаи Ҳосилот рӯзи 25 апрел ва дигаре бар муқобили дастаи Хатлон рӯзи 1 апрел. дар дигар бозиҳои худ ё мусовӣ мекунад ё дучори бохт мешавад. аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи Регар тайёр шуда истодааст. барои баромадан ба майдон ҳамлагари тими миллии кишвар Нуриддин Ҳамроқулов омодагӣ мебинад. хело гузариши хуб. Рамиз Бегишев ва бубинед ки Фирдавс Абдусалимов пеши роҳи ӯро гирифта истодааст. фирӯз Қараев. партофти тӯб аз сӯи ӯ. доварчӣ ишора мекунад. чизе нест, бозӣ бояд давом ёбад. бале, аут ба фоидаи дастаи Хуҷанд. хуб, ин ҳолат каме баҳсҳоро ба вуҷуд меорад. медонед дӯстони гиромӣ, ҳаракат бо даст буд аз сӯи Тони Бикатар, аммо довари Канури дида натавонист. дар ҳамон ҳолат албатта рафти бозиро манъ кардан мумкин буд. дӯстони азизу арҷманд, аз рӯи хабарҳое ки айни замон дастраси мо мешавад, дар бозӣ байни дастаҳои Ҳосилот ва Хатлон дигарбора ҳисоб иваз шудааст ва онҷо ҳисоб айни замон 3-1 ба фоидаи Ҳосилот аст. аҳволи Регар дар ин сурат албатта комилан бад мешавад.
یعنی اکنون خوف و خطر افتیدن با لیگ یکم بیشتر از همه محض رگر رو تهدید میکنند. زود ما و شما دیده ایستادیم که رسوندن کمک طبی با فوتبالبازان دسته خوجند لازم شده ایستاده است. این مراتب دوار خود به نزد فوتبالباز دسته خوجند رفته و رو از جایش بالا میکند. در این بین تغییرات در هیئت دسته رگر شیرزاد محمدی از میدان گرفته میشد و با جای او نوریدین همروقلوف به میدان میبرد. پرتافت نوبتی توپ اینجا اکنون انور مرادوف با طور ضروری به توپ رسیدن نتوانست. نتیجه بازی که در رقابت دیگر صورت گرفته ایستاده است دوستان گرامی همین حالا در ورزشگاه هم اعلام کرده شد و ما و شما خواهیم دید که اکنون این چگونه تاثیر میرساند به فوتبالبازان دسته رگر. زیرا ما و شما بالاتر اشاره کردیم که رگر در وضع بسیار مشکل و مرکب قرار میگیرد. حتی میدونید اکنون دوستان گرامی مساوی هم به فایده دسته رگر نیست، زیرا در صورت مساوی شماره امتیازهای رگر به 24 میرسد و امتیازهای دسته حاصلات باشد به 25 خواهد رسید. پس به کنار چپ ارسال توپ رو میبینیم. وضعیت بسیار هم خوبی خطرناک رو فوتبالبازان دسته رگر ممکن بود که با وجود دارند اما از او این کار نبرآمدند. فیروز قرایف، دلیر یادگوروف، شهرت دلمرادوف باز هم به قفا پس میدهد. قرایف اینجا اکنون توپ را از دست داده ایستاده است. موسم در عموم برای رگر چندان بد نبود. چطوری گفتیم در ابتدای موسم اونها با استقلال در میدان خانگی خود مساوی کردند. باز یک فوتبالباز دسته خوجند حالا خود را به زمین پرتافته است و طبیعی است که بازیگران دسته رگر رفتی بازی را منع کردن نیستند. این به فایده آنها نیست و تکرار شدن همین گونه حالت پای در هم آنها را هم به یک فکر آورده است که ممکن اینجا برقصد نمیکنند برای کشال دادن وقت. فوتبالبازان دسته خوجند ارسال نوبتی توپ را میبینیم. امکانیت پیدا میشود یا نه فرصت ضربه زنی حالا نیست. به هر حال هجوم فوتبالبازان دسته رگر دوام دارد اما بعد از در هم برهمی که در داخل جریمه گل بود دفاعگران دسته خوجند این حالت را برطرف کردند. ارسال نوبتی توپ نه خوب از نفران مخصوصی که توسط زنبر میتوانند فوتبالباز رو بیرون کنند خواهش کرده می شود که محض آنها به میدان بیایند تا اینکه کمک رسانند و بازیگران دسته خوجند اشاره به سر مربیان خود دارند تا اینکه این فوتبالباز عوض کرده شود. یعنی معلوم میگردد آسیبی گرفته بازیگر ولو امکان نمیدهد تا او رفتی رقابت رو دوام دهد. دقیقه 72 بازی شروع می شود. خب بعد از چند لحظه باز دو نفر دیگر در هیئت دسته رگر عوض می شود.
таваҷҷӯҳи асосӣ ба ҳамон иштибоҳе аст ки бисёр ва бисёр таъсири калон расонид. хуб рӯ ба рӯи худ футболбози ҳарифро мебинад, боз ҳам ба ӯ тӯбро равон мекунад. ҷаҳонгир эргашев бошад, бисёр маҳорати хуб дорад, хун сардона ин имконияти худро истифода бурд. Далер Ёдгоров, фурсат барои ӯ, на, Фирдавс Абдусалимов монеи кори ӯ мешавад. зарбаи кунҷиро мебинем ва баъд аз он футболбозон бояд иваз шаванд. хуб довар иҷоза медиҳад ки тӯб ба бозӣ дароварда шавад. Далер Ёдгоров, партофти тӯб аз сӯи ӯ. боз як ирсоли дигар ба наздикии ҷаримагоҳ ва фурсат барои Анвар Муродов, аммо зарбаи задаи ӯ баланду ноаниқ буд. خب اجازه داده می شود با عوض کردن فوتبالبازان. دوستان گرامی از میدان گرفته می شود فیروز بوبیف رقم 10 و با جای او با میدان با رقم 21 یعقوب جان احمدов میبراید. همچنین از میدان گرفته شد فریدون دولتов رقم 11 و با جای او با میدان برآمد رقم 31 دیلوارشو غنیев حملهگری جوانی دسته. خوب در حد دسته خوجند هم فوتبالباز حالا عوض کرده می شود و خشنودبек Бозоров бояд ба майдон барояд аз байни бозигарони эҳтиётӣ бо рақами 17 ӯ ба ҷои футболбози рақами 19 Азизбек Далиев ки чанд лаҳза пештар аз ин осеб гирифта аз майдон берун баромада буд, бозиро давом медиҳад. дар хуҷанд як футболбоз, дар регар бошад 3 нафар иваз шуданд. хело имконияти хуб, ҳоло фурсат барои бозигарони дастаи регар боз ҳам мумкин аст ки пайдо шавад. Шурат Элмуродов зарбаи кунҷӣ кор мекунад барои ҳамдастаояш. мухлисони дастаи регар фаъол мешаванд. онҳо гол талаб доранд аз дастаи худ. Фирӯз Қараев, партофти тӯб аз сӯи ӯ, пай дар ҳам инҷо кӯшиши футболбозони дастаи регар барои иҷрои зарба ба ҳар ҳол ба яке аз онҳо муяссар шуд ки зарба зада шавад. баъд тавре мебинем баъдан ин ҳолат бартараф мешавад. як бори дигар ҳоло саҳнаи такрориро хоҳем дид. Хушнудбек Бозоров то ба охир мубориза мебарад ва тӯбро аз даст медиҳад. инҷо чизе нест, бозиро давом додан лозим аст. Анвар Муродов паси бисёр ҳам хуб. Бахтиёр Қаландаров имконияти беҳтаринро акнун метавонанд футболбозони дастаи регар пайдо кунанд. тӯб дар ихтиёри онҳо боқӣ монд. боз як ирсоли дигар ва эҳсон бобоев ки сари вақт ба қафо баргашт ин вазъиятро бартараф мекунад. дар чунин ранг гирифтани рафти бозӣ хуҷанд баъзан вақт метавонад тавассути истифода бурдан аз аксулҳуҷумҳои худ фурсатҳо ҳам барои худ пайдо кунад, чун регар бо қувваи зиёд ба хати ҳуҷум рафта истодааст. регар маҷбур аст ки риск кунад, талош намояд барои задани голҳо ва пайдо кардани фурсат. инҷо имконият барои Қаландаров, зарба ва гол. ҳисоб баробар мешавад 1-1 ва ба бозигарони дастаи регар муяссар шуд ки ҳисобро баробар кунанд дар дақиқаи 74-уми бозӣ. зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва қавӣ ба гӯшаи болоии самти чапи дарвоза. штабе мошумо мебинем ҳисоб баробар мешавад 1-1. бахтиёр Қаландаров ба ҳуҷум пайвастшавии ӯ беҳуда набудааст. дар ду ҳуҷуми охир маҳз дифоъгари марказии дастаи регар саҳми калон дошт ва ниҳоятан ба ӯ муяссар мешавад ки ба задани гол даст ёбад. як бори дигар мебинем хатои футболбозони дастаи хуҷанд ҳам дида шуд, зеро ҳангоми аз дохили ҷаримагоҳи худ ба бозӣ даровардани тӯб барои мо ва шумо ишора мекунанд ки тӯб ба бозигари дастаи дигари хуҷанд расидааст. яъне лаҳзае ки Фирдавс Абдусалимов тӯбро аз дохили ҷаримагоҳаш берун мекард, ба ҳамдастаи дигари ӯ бархӯрд ва бо ҳамин имконият барои регар пайдо шуд. боз як футболбози дастаи хуҷанд ҳоло осеб гирифтааст ва ба ӯ ҳам кӯмаки тиббӣ лозим аст. хуб дӯстони гиромӣ, дар ин лаҳзаҳо
ҳамон тавре ки мову шумо маълумот пайдо карда истодем ба бозигари дастаи Хуҷанд кӯмаки тиббӣ мерасонанд. гап дар сари он аст ки Боирҷон Сангинбоев агар хато накунам ҳоло каме осеб гирифтааст ва ба ӯ албатта ёрии тиббӣ бисёр ҳам лозим аст. دوستان گرامی، یک سناریوی دیگر رو من اگر گفته گذارم اینجا شاید به مورد خواهد بود. گپ در سر اون است که اگر رفت و خوجند در همین بازی مغلوب شود در لیگ اولی هم باقی موندنش ممکن است. چرا؟ زیرا شماره امتیازهای حاصلات در این صورت با دسته خوجند البته برابر می شود. نه، بدونید از حساب بازی‌های بین خودی خوجند دو بار غلبه کرده است، یک بازی دیگر مساوی بین آنها خاتمه یافته است. ولی از سوی دیگر عامل یکم رو اگر به اعتبار بگیریم پس اینجا میدونید حاصلات 6 غلبه میکند، خوجند 5 غلبه. در این صورت نه، میدونید این وریانت قابل قبول نخواهد بود برای خوجند. یعنی باخت خوجند معنای از لیگ اولی افتیدن آنها رو دارد. Боирҷон Сангинбоев аз майдон гирифта шуд, муҳофизатгар, ва ба ҷои ӯ Фахриддин Аҳтамов бо рақами 2 ба майдон баромад. Фахриддин дифоъгари канорӣ аст. ҳоло бозиро ӯ давом медиҳад. партофти навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, имконият пайдо шуданаш аз эҳтимол дур набуд, вале Амир Заре Маҳдӣ тӯбро ба дасти худ гирифта истодааст. беҳуда нест ки акнун боз чанд сонияи дигари пурқиматро ӯ мехоҳад ба ин тартиб талаф диҳад, зеро аз ҳаракатҳои ӯ ҳам пай бурдан мумкин ки бинед он қадар бархурди ҷиддӣ бо замин нест, вале ишора ба он аст ки барои бозигаре ки муаллифи голи дуюм ба дастаи Регар аз дастаи Регар мешавад 5000 сомонӣ мукофот. хуб, дарвозабон аз ҷои худ ба ҳар ҳол боло шуда истодааст бидуни кӯмаки табибон. ӯ бозиро бояд давом диҳад. ва медонед Саёд Зайниддинов довари марказ инҷо ишора ба он дорад ки ҳеҷ гуна кӯмаки тиббӣ ба дарвозабон лозим нест ва ӯ бо қатъият аз дарвозабон талаб кард то аз ҷои худ боло шавад. боз як мавриди дигаре ки дарвозабони дастаи Регар албатта бозӣ на он қадар устувор дорад ва ин хонохо асабонияти бозигарони дастаи Регар ва мухлисони ин тимро зиёдтар мекунад. бисёр як бозӣ асафбор аст барои худи футболбозон, истоди мураббиён ва мухлисони ҳардуи ин дастаҳо, чун гуфтем талош аслан баҳри нигоҳ доштани рохат дар лигаи олӣ сурат гирифта истодааст. аз ин ду дастаи соҳибноми футболи кишвар бо дар назардошти он сценария ва натиҷаи бозие ки дар рақобати байни дастаҳои хатлону ҳосилот аст, яке эҳтимол чӣ тавре гуфтем рохати худро аз даст диҳад. Далер Ёдгоров, паси ӯ Анвар Муродов довар ишора мекунад ки чизе нест ва бозиро давом додан лозим. як бор дигар мебинем
خب تونی بیکاتال هر دستون خود رو بالا کرده اشاره میکند که نه او یگان کاری نکرد. خب دوبار با فکرم اینجا باید قرار میبرآورد و او هم یگان قاعده و رومپین رو مشاهده نکرد در همون لحظه. خب دروازه‌بان اوسه شاید جدی باشد و حتی ببینید سرمربی دسته خوجند هم اعتراض بیان کرده ایستاده است با امیر زره مهدی. جهانگیر ارگاشف اولین شده به توپ رسیدنش هم ممکن بود. بله توپ رو نگاه می‌دارد کاپیتان دسته خوجند. و اوت با فایده دسته رگر است. دهه آخری بازی شروع شد دوستان گرامی. دقیقه 81 اکنون شروع شده است. تا همین لحظه سه تغییرات در هیئت دسته رگر و اینچنین دو تغییرات در هیئت دسته خوجند دیده می شود. فیروز قرایف پاس میدهد به همدسته خود. اینجا اکنون ارسال توپ به خط حمله. باز یک فرصت ضربه زده فوتبالبازی دسته رگر رو دیدیم. بهوده بختیار قلندرف رو به خط هجوم روان نکردند. گپ در سر آن است که بختیار قد و قامتی بلند دارد و میتواند در همین گونه ارسال هایی که اجرا می شود برای اجرای ضربه جانب دروازه حریف سهم خود را گذارد. و حالا دروازه‌بان توپ را از میدان بیرون کرده ایستاده است. میدونید واقعا موسیقی گرفته او وزنین است. خب دروازه‌بان دوم در هیئت دسته خوجند تیاری ایستاده است برای برآمدن به میدان و این دلشاد دادابویف است دوستان گرامی. خب اینچنین نفر دیگر هم عوض می شود در هیئت دسته خوجند و برای برآمدن به میدان رمضان نانیف تیاری می‌بیند. لیگنری که از کشور روسیه دعوت شده بود امسال به هیئت خوجند. اما خیلی کم در بازی اشتراک کرد رمضان نانیف. حالا با در نظر داشت قد و قامتی بلندی که او دارد در خط دفاع بودن او شاید لازم هم هست. خب معلوم شود واقعا مصیبت گرفته دروازه‌بان دسته خوجند بسیار جدی است دوستان گرامی. ابتدا ما با او چندان اعتماد و باوری نکردیم. حالا ببینید چگونه با مشکلی ها میدان رو ترک کرده ایستاده است امیر زره مهدی. خب دروازه‌بان دوم دسته خوجند باید به میدان وارد شود. بله اینجا دیگر علاج نیست. دلشاد دادابویف امین زره مهدی رو عوض میکنه. خب از میدان همچنین حاجیبای زیویف هم گرفته شد. بازیگری که با رقم 6 بازی میکرد نیم محافظتگر و با جای او دفاعگر وارد میدان کرده شد رمضان نانیف. خب بعد دروازه‌بان دسته خوجند بیرون از میدان کمک طبی باز هم میرسونند. دلشاد دادابویف بسیار دروازه‌بانی با تجربه است. هرچند کمتر بازی میکند اما در طول دقیقه باقی مانده او باید کوشش نماید تا دخل ناپذیری دروازه‌اش را نگاه دارد. با در نظر داشتی آن سهمی که در فوتبال میهن دارند آن اینفراساختوری ورزشی که این دو باشگاه دارند. خب هجوم نوبتی فوتبالبازان دسته خوجند رو میبینیم. نه پاسی داده جهانگیر ارگاشف تا به هم دستش نآمد اما موج دوم هجوم رو با شک فوتبالبازان دسته خوجند خواهیم دید. تلاش نوبتی آنها هم نتیجه نداده ایستاده است. خوشنودبک بازارف توپ رو از دست میدهد.
ва зидди Далер Ёдгоров дар ҳамон лаҳза қоидаи бозӣ вайрон шуд. хуб он ду милле ки ман болотар ишора кардам, ҳамчунин метавон гуфт ки дастаҳо ба ҳар ҳол ба фарқ аз қисми дигари дастаҳои лигаи олӣ аз нигоҳи молиявӣ ҳам таъминоташон хуб аст. ҳам шаҳри Турсунзода ва ҳам шаҳри Хуҷанди Бостонӣ аз ҷумлаи шаҳрҳои бузурги саноатии кишвар ба ҳисоб мераванд. вале бубинед ки дар охири мавсими мазкур омада ба эҳтимоли зиёд аз байни ин ду дастаи соҳибном якеаш мумкин аст лигаи олиро тарк кунад. ва ин кадом хоҳад буд? айни замон Регар барои афтиш ба лигаи якум наздиктар аст. аммо барои онҳо чанд дақиқа вақт дар поёни рақобат боқӣ мондааст. партофти тӯб аз вазъияти стандартӣ. зарбаи навбатӣ бисёрам хатарнок аст ва тӯб ба тири дарвоза расида аз майдон берун мешавад. бояд бигӯям ки ҳангоми иҷрои зарба аз ҷониби Ёқубҷон масалан Далер Ёдгоров тӯб ба бозигари дастаи Хуҷанд расид. бале ба Рамазон Наниев расид ва баъдан ба тири дарвоза расида аз майдон берун баромад. шонси беҳтарин барои дастаи Регар то ин ки голи дуюмро занад. зарбаҳо аз масофаи дур акнун яке аз яроқҳои асосии бозигарони дастаи Регар аст. Фирӯз Қараев партофти тӯб аз сӯи ӯ. шонси навбатӣ зарба иҷро шуд. боз як зарбаи дигар пайдар ҳам зарбаҳои футболбозони дастаи Регар. аммо мо шумо мебинем ки довар ишора мекунад ягон қоида вайрон кунӣ дар ҳамон лаҳза набуд. вар ҳаст дӯстони гиромӣ, ҳатман дида мебарад ин вазъиятро. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Хуҷанд инҷо имконияти бисёр ҳам хуб. вазъияти хатарнок аст. Ҷаҳонгир Эргашев бо тӯб, боз ҳам ӯ ҳаракатҳои ин футболбоз ва чӣ гуна имконият! шонси беҳтарин барои капитани дастаи Хуҷанд. аммо ин имконият аз даст меравад. як бор дигар дида мебароем. футболбозони дастаи Регар зуд тӯбро ба бозӣ даровардан, оло рафти бозӣ манъ нашудааст. ҳарчанд як нафари бозигарони ҳар ду даста дар назди ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд хобида буданд. бозӣ идома меёбад ва довар оло чӣ ишора мекунад? инҷо офсайд ба эътибор гирифта шуд, аммо баҳс атрофи он аст ки футболбози осеб гирифтаи дастаи Хуҷанд дар замин хобида буд дар лаҳзаи қаблӣ. ва он ду ҳолате ки эҳтимол тӯб ба даст расида буд оло дида мебароянд. дӯстони гиромӣ, барои мо шумо саҳнаи такрорияш пешниҳод мешавад. рости аз ин саҳнаҳои такрорӣ барои ман шахсан муяссар нашуд ки чизеро бубинам. дақиқан шояд боз ҳам такроран барои мо шумо ҳамон ду ҳолатро пешниҳод кунам. бисёр мушкил аст баҳо додан. хуб маълум мешавад ки тӯб ба даст нарасида будааст. агар мерасид ҳатман аз ҳуҷраи видеодоварон бо Саидҷон Зайниддинов ба тамос мебаромаданд ва ӯро дар ин бора хабардор мекарданд. чун ҳассосияти бозиро ба эътибор гирифта дар ин гуна лаҳзаҳо ҳатман ба вар муроҷиат карда мешуд. имкониятҳои беҳтарин барои ҳар ду даста буд. агар пештар аз ин Регар фурсат дошт то голи дуюмро занад, ҳуҷуми охирини хатарнок маҳз бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд буд ва мо шумо дидем ки чӣ гуна шонси худро Ҷаҳонгир Эргашев истифода бурда натавонист. албатта барои ӯ ҳам шояд мушкил буд, чун ба танҳоӣ ҳаракат мекард, вале маҳорати инфиродиаш ки хуб аст, фурсатро қариб буд ба гол табдил диҳад ӯ. партофти навбатии тӯб, аммо инҷо акнун мо шумо мебинем ирсоли хато иҷро мешавад ва тӯб бо ҳамин аз майдон берун баромад. вайрон шудани қоидаи бозиро дар ин ҳолат акнун мо мушоҳида кардем. партофти навбатии тӯб Тони Бикатал аз дохили ҷаримагоҳ тӯбро берун мекунад. дар бозиёфти он бозигарони Регар фаъол ҳастанд. Диловар Шоғаниев тӯбро аз даст медиҳад
ва тавассути канори рост ба пеш ҳаракат кардани дифогари канории дастаи Хуҷандро мо дида истодаем. Фахриддин Аҳтамов аммо аз ӯ тӯбро гирифтанд. Талер Ёдгоров ва тӯбро аз даст медиҳад. тӯбро аз даст медиҳад. Шояд барвақттар имкони партофт кардан буд, аммо аз чунин имконияташ Далер истифода бурда натавонист. хуб дӯстони гиромӣ, 90 дақиқаи вақти асосӣ ҳам хотима ёфт. ҳоло барои мо муайян накарданд ки чанд дақиқа вақт илова мешавад. 8 дақиқа вақт илова шуда истодааст. 8 дақиқа вақт зам карда мешавад ба поёни рақобати имрӯза. дар қисми якум 5 дақиқа илова шуда буд, дар қисми дуюм бошад 8 дақиқа. талошои навбатии футболбозони Регар. тӯб дар майдон нигоҳ дошта шуд. Иловаршо Ғаниев тӯбро нигоҳ дошта тавонист ва баъдан талоши партофти тӯб бенатиҷа буд. ирсоли тӯбро мебинем ки он қадар хуб нест. шонси навбатӣ шояд барои бозигарони дастаи Регар пайдо шавад, вале на. Ҷавоббек Расулов тӯбро аз дохили ҷаримагааш берун мекунад. Регар боз ҳам ба ҳуҷум мегузарад. Пайдар ҳам вазъиятҳои хатарнокро мехоҳанд ба вуҷуд оранд, аммо ҳоло дар тӯли 2-3 дақиқаи охир дигар аз вазъиятҳои хатарноки дастаи Регар ҳам ягон нишоне нест. мусовӣ ин ду дастаро метавонист қонеъ кунад, аммо чӣ тавре гуфтем дар бозии дигар ҳоло аз рӯи ҳамон маълумоти охирине ки мо дар миёнаи қисми дуюми бозии мазкур дарёфт кардем, ҳосилот пешсаф аст. Хушнудбек Бозоров, аммо барои ӯ офсайд будааст. Якбора ду тӯб дар майдон ва довар ҳоло хоҳиш мекунад ки тӯбро якеашро албатта истифода баранд ва корти зард ба Далер Азизов, дарвозабони эҳтиётӣ дастаи Регар, ки саросемавор тӯби дуюмро хост ба бозӣ дарорад ва ҳамдастҳояш фаъол бошанд. Дилшод Бозоров, партофти тӯб аз сӯи ӯ. Инҷо боз ҳам бубинед вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон дар ин ҳолат акнун пештастӣ мекунад ва аввалин шуда ба тӯб мерасад. Партофтҳо аз марказ ё аз умқи майдон ба самти ҳамлагари асосии дастаи Хуҷанд акнун дар қисми дуюм Ҷаҳонгир Эргашев бубинед чӣ гуна хатарнок аст. каптени дастаи Хуҷанд 3 шонси хуб дошт. Дилшод Дадабоев бо боварӣ аз мавқеи худ пеш баромад ва тӯбро ба даст гирифт. дигар касе аз байни бозигарони эҳтиётӣ дастаи Регар ва ҳамчунин истоди мураббиёни ин тим ором нестанд. касе як лаҳзае ҳам нишаста наметавонад дар ҷои худ. охирин бозӣ, охирин имконият, охирин шонс то ин ки роҳхатро дар лигаи олӣ барои соли оянда дастаи Регар нигоҳ дорад. шояд дар даври гузашта Хуҷанд агар метавонист дар хонаи худ Хатлонро шикаст диҳад, ҳассосияти ин бозӣ то ин дараҷа боло намерафт. зеро дар ин сурат барои Хуҷанд чизе лозим намешуд дар ҳамин бозӣ. вале мо шумо дида истодаем ки дар ин лаҳзаҳо ҳатман ва ҳатман акнун бо дар назар дошти натиҷаҳои охир барои худи Хуҷанд ҳам имтиёз, чун обу ҳаво лозим аст. шонси навбатӣ барои футболбозони дастаи Регар. Анвар Муродов пас медиҳад, Шуҳрат Элмуродов зарбаи ӯ ва гол! Зарба ва гол! Ҳисоб 2-1 мешавад. дӯстони гиромӣ, Регар Тадас дар дақиқаи 94-уми бозӣ ҳисобро 2-1 мекунад. медонед агар воқеан ҳам дар ин лаҳзаҳо ҳатто довари канорӣ ишора карда истодааст ки офсайд буд мегӯяд довари канорӣ ва мо шумо такроран хоҳем дид лаҳзаи иҷрои зарбаро ва ҳоло голро мумкин ба эътибор нагиранд.
احتمال است که گل را به اعتبار نگیرند، زیرا اشاره بر آن است که بختیار قلندرов هنگام اجرای ضربه مانع زاویه دیدی دروازه‌بان حریف میشد و دیدی دروازه را در همان لحظه یا گویم نقطه‌ای که او میخواست ببیند از کجا ضربه اجرا شده شده است محکم میکرد. باور مراجعت میکنند، باور حتما مراجعت میکنند، اما داوری کناری اشاره بر آن دارد که آفساید بود در همان لحظه. خب یک بار دیگر حتما دیده میبریم دوستان گرامی این فرصت رو. سیاد زین‌الدینов میگوید آرام باشید، آرام باشید و حتما این وضعیت رو دیده میبریم. حساسیت در اوج علای خود است دوستان گرامی. همه خیلی خوب میفهمند قدر این گل رو و قدر این حالت رو که چگونه خلاصه برآورده میشود و نهایتا داور چی گفته میتواند در این لحظه. خب دوستان عزیز و ارجمند ما و شما کمی دیگر صبر میکنیم. خب سیاد زین‌الدینov به نزد خود دعوت کرده ایستاده است. دلیر عزیزов رو با او کارت دومی زرد و او را از میدان خارج میکنند. این فوتبالباز اصلا در میدان هم نبود، بیرون از میدان این خطای او صورت گرفت. بازی نبرآمده کارت سرخ میگیرد دروازه‌بان دومی دسته رگر. اما این مهم نیست، مهم گل رو به اعتبار گرفتن یا نگرفتن است که ما و شما حالا انتظار میشیم قرار نهایی داوران رو. یادآور میشم که در دقیقه 94 بازی اینک در فضا رمزن راست کنجا کشیده میشود و سیاد زین‌الدینov به نزد مانیتوری ور میآید. حالتی که تقدیری نه تنها این بازی بلکه تمامی رفتی موسم رو برای رگر و خوجند میتواند رقم زند. حالتی که میتواند تقدیری بودن یا نبودن این دسته ها رو در لیگ عالی موسم آینده حل و فصل کند. توجه کنید که ضربه چگونه اجرا شده ایستاده است. داور دیده میبراید فشارها زیاد هستند نسبت به او و در این حالت خوب میدونید اینجا اکنون اگر همین خیل بگیریم ببینید خود فوتبالبازان دسته خوجند زاویه دیدی دروازه‌بان خود رو محکم میکنند. بختیار قلندرov پایش رو میکشوید از بین پای او توپ میگذارد و توپ به دروازه میدراید. با شما میبینیم قراری حل کننده، قراره که تمامی رفتی این موسم رو برای رگر و خوجند میتواند رقم زند. دقیقه 94 بازی بود که ما و شما گل دومی رگر رو دیدیم، اما حالا آن به اعتبار گرفته نشده است. رسما اینجا قرار داور مهم است و او چگونه بها میدهد. البته بختیار قلندرov در حالت آفساید است، ولی تاثیر او چگونه است؟ آیا او به سمت دروازه یگان حرکت ندارد، پایش رو میکشاید از بین پای او توپ میگذارد و اینک ما و شما میبینیم توپ نرسیده است البته به پای بختیار قلندرov. چندین مرتبه هم برای ما و شما از زاویه دیدی مختلف این وضعیت تکراری پیشنهاد کرده می شود. راستی وقتی به این بازی می آمدیم حتما انتظار بودیم که حساسیت همین گونه خواهد بود. در اوج علای خود گروه بسیار هم خوبی داورانی ما در این بازی کار میکنند، اونهایی که در مسابقه بین المللی حکمی میکنند و ما و شما میبینیم که نصرالله کبیرov داور چهارم که در لیگ چمپیونای آسیا حکمی کرده است و سیاد جان زین‌الدینov کمک میکند. خب سیاد زین‌الدینov به میدان برمیگردد، چی قرار میبرد؟ آفساید، آفساید و گل به اعتبار گرفته نمیشود. گل به اعتبار گرفته نمیشود دوستان گرامی، آفساید و قید گرفته شد. و اینک دوستان گرامی حالا بازی باید ادامه یابد. اکنون ما و شما فکر دارم اون از 8 دقیقه که علاوه شده بود بعد از همون جنجالی که با وجود اومد 4 دقیقه اون باقی مونده بود. 4 دقیقه دیگر حتما ادامه مییابد رفتی رقابت با اشتراک این دو دسته. فوتبالبازان دسته رگر فاول هستند. باز یک هجوم دیگر را ممکن است اینجا با وجود دارند. وضعیت استانداردی نوبتی به فایده آنها.
хуб дар ҳамин гуна ҳолатҳо ҳатман доварон ба назди вар меоянд ва дида мебароянд. аммо ҳолате ки дирӯз дар бозӣ байни дастаҳои Истиқлол ва Равшан дар Суперҷом буд, онҷо дар ҷоми Тоҷикистон буд, дақиқараш онҷо офсайд набуд ва бо сабаби он ки дар ҳуҷраи видеодоварон диданд ба хулоса омаданд ки офсайд нест, голро ба эътибор гирифтанд. зеро пои яке аз дифогарони дастаи Равшан тавре мо дидем қафо монда буд. инҷо ҳолат дигар буд. аз ин рӯ ба назди вар омада бевиса ин ҳолатро дид Саёд Зайниддинов. талошҳои навбатии футболбозони дастаи Регар, муборизаи онҳо идома дорад, аммо саросемавор инҷо зарба задан ба фоидаи кор шояд набуд. Анвар Муродов ин зарбаро иҷро кард ва худи шумо ҳам дидед ки чӣ гуна зарбаи баланду ноаниқ буд. муҳим албатта қонун қоидаи футбол аст ки доварон чӣ гуна дар ҳамон лаҳза вазъияти ба вуҷуд омадаро баҳо доданд. чун гуфтем ки салоҳияти онҳо дар сатҳи баланд аст. аллакай доварони дараҷаи байналмилалии фифа ҳастанд, дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳакамӣ карданд. зинду ба онҳо ҳам боварӣ накардан дар ин гуна мавридҳо шояд чандон дуруст набошад. дигар мухлисони дастаи Регар ҳама аз ҷои худ боло шуданд. касе нишаста наметавонад. муҳимияти ин лаҳзаҳоро хеле хуб ҳамагон дарк мекунад. гол Регарро дар Лигаи Олӣ ҳатман ва ҳатман нигоҳ медошт ва ҳатто якбора ба ҷои якум мебаровард дар гурӯҳи Б. шумораи имтиёзҳои ин даста метавонист ба 26 адад расад ва аз клуби марказии варзиши артиш ки айни замон пешсаф аст аз он ҳам пеш гузарад. ва ҳатто ҳоло ҳам ҳамин гуна умед ҳаст шояд барои дастаи Регар. дигар ҳарчи бодо буд ту ба самти хатти ҳамла равон карда мешавад. Фирӯз Қараев, пасию Асилбек Темиров ҳам партофт анҷом дод, вале бенатиҷа. Фахриддин Аҳтамов тӯбро аз майдон берун карда истодааст ва дар ин ҳолат акнун хатои футболбози дастаи Хуҷанд ба эътибор гирифта мешавад. партофти навбатии тӯб бозигарони дастаи Хуҷанд ин ҳолатро бартараф карданд, махсусан Тони Бикатал. вақт хело ва хело кам боқӣ монда истодааст барои бозигарони Регар. шояд тақрибан 1 дақиқаи дигар аз авт тӯб ба бозӣ дароварда шуд. мубориза дар дохили ҷаримагоҳ ва инҷо довар ягон қоида вайронкуниро намебинад. эҳсон Бобоев ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ рафти рақобати имрӯза ҷамъбаст мешавад байни дастаҳои Регар Тадаст ва Хуҷанд. ҳисоб 1-1. айни замон дӯстони гиромӣ ба ҳар ҳол интизор мешавем натиҷаи ниҳоиро дар бозии дигар ки байни дастаҳои Ҳосилот ва ҳамчунин хатлон чӣ гуна натиҷаи бозӣ хотима ёфтааст. ба ҳар ҳол мо пешсафии дастаи Ҳосилотро болотар барои шумо иттилоъ додем. дар ин бозӣ мусовӣ ба фоидаи дастаи Регар нахоҳад буд. ин чизро мо қаблан ҳам гуфта будем. танҳо дар як сурат ин метавонист кӯмак кунад агар дар бозии дигар хатлон аз Ҳосилот имтиёз мегирифт. инҷо бошад мо шумо мебинем бо вуҷуди талошҳои зиёд футболбозони дастаи Регар дар поёни рақобат ҳатто гол ҳам заданд ва натавонистанд ки гӯем баъдан албатта бо дахолати доварон чун гол бекор карда шуд махсусан бо сабаби вуҷуд доштани офсайд. Хуҷанд бошад рохати худро дар Лигаи Олӣ нигоҳ медорад. ин мавсим як дастаи бисёр ҳамсоҳибноми футболи кишвар хатлон аз идомаи рақобатҳо берун шуд ва ба қатори онҳо акнун ба эҳтимоли зиёд Регар ҳамроҳ мешавад. Регаре ки 7 маротиба чемпиони Тоҷикистон шудааст. баъд аз мушкилиҳо дар соли 2020 ба Лигаи якум афтид, баргашт дар соли 2022 бо вазни ниҳои зиёд дар Лигаи Олӣ боқӣ монд. махсусан баъд аз пирӯзӣ муқобили Сарафшан ва Исхата имконияти худро нигоҳ дошт ва имсол ҳам бубинед боз ҳам дар вазъияти душвортарин онҳо қарор мегиранд. лек дар мавсими кунунӣ акнун худро аз афтиш ба Лигаи якум наҷот дода наметавонанд.
регар бозиҳои бисёр ҷолибу диданиро пешниҳод кард. тӯли ҳамин мавсим баъд аз омадани сармураббии нав танҳо гуфтем як маротиба дар чемпионат бохтан, он ҳам аз Истиқлол, вале ин бозии ҳалкунандаву муҳимро натавонистанд бо ғалаба ҷамъбаст кунанд ва шояд барои беҳтар кардани натиҷа дар бозиҳои худ пеш аз ҳама талош кард, дар бозиҳои хонагии худ талош кардан барои регар лозим бошад. дӯстони гиромӣ, чун мо шумо дидем ки ҳамин мавсим ҳамагӣ ду ғалаба доранд дар варзишгоҳи Талко Арена муқобили Ҳосилот ва Хатлон. дигар дар бозиҳо ё бохт ё мусовӣ аст. рафти ин бозӣ бо бартарии футболбозони регар сипарӣ шуд. онҳо имкониятҳои бештар доштанд, аз ҷумла вазъиятҳои хатарноке ки дар қисми якум буд барои мо шумо ҳоло пешниҳод мешавад ва мо шумо мебинем ки чӣ гуна ин фурсатҳо аз даст мераванд. Анвар Муродов, ҳамчунин Шурат Элмуродов ва Шерзод Маҳмадиев дар қисми аввал футболбозоне буданд ки дар ҳайати дастаи регар имкониятҳо доштанд, вале фурсатҳои худро истифода бурда натавонистанд. ва дар нимаи дуюми рақобат як иштибоҳи бисёр дағалу ҷиддие ки аз сӯи дарвозабон буд Куае Готсон, ҳамин ҳолатро мо шумо ҳатто такроран мебинем, боис бар он шуд то Ҷаҳонгир Эргашев тӯбро ба даст орад ва Хун Сардона пеш рафту тӯбро ба дарвоза равон кард. регар дилшикаста нашуд, регар ба ҳуҷум гузашт, боз вазъиятҳои дигари хатарнокро ба вуҷуд овард, аммо мо шумо ҳамон тавре ки дидем ба онҳо ҳарчанд муяссар шуд то голи ҷавобиро ба ҳадаф расонанд, ғалабаро соҳиб шуда натавонистанд. хуб, бозии дигар хотима ёфт. дастаи Хатлон аз Ҳосилот дар майдони худ 3-1 шикаст хӯрд ва расман ба ин тартиб дӯстони гиромӣ акнун маълум мешавад ки регар аз Лигаи олӣ берун мемонад. давоми 4 соли охир ин бори дуюм аст ки регар аз Лигаи олӣ берун шуда истодааст. дастае ки баъд аз Истиқлол бештар аз ҳама унвони қаҳрамониро дорад. онҳо 7 маротиба чемпиони Тоҷикистон шуданд, аммо мо шумо мебинем ки давраи бисёр вазнини худро сипарӣ мекунад ва дастаи шаҳри Турсунзода бо вуҷуди он ки таъминоташ аз ҳар ҷиҳат аз дигар дастаҳо фарқкунанда аст, аз Лигаи олӣ маҳрум шуда истодааст. голи бисёр ҳам муҳимро барои регар чӣ тавре мо шумо дидем Бахтиёр Қаландаров ба ҳадаф расон. баъд аз ин шонси бисёр хуб барои Ҷаҳонгир Эргашев ва дарҳол имконияте ки барои ӯ буд. бибинед чӣ гуна имконият, вале он фурсат бартараф мешавад ва инак ҳамон ҳолати баҳсбарангезе ки мо шумо дида баромада истодем. як бори дигар мебинем зарбаро аз чанд зовияи дид барои мо шумо пешниҳод мекунанд. голи ҷанҷолии футболбозони регарро ибтидо чунин ба назар расид ки онҳо аз хурсандии худ истиқбол гирифта истоданд, аммо довари канорӣ ишора кард ки офсайд аст. бо ҳамин бинандагони азизу арҷманд, гузориши мустақими мо ҳам дар ҳамин лаҳзаҳо хотима меёбад. дар назди микрофон шораи Парвизи Маҳмадамин буд бо ҷамъи ҳамкоронам аз варзишгоҳи марказӣ Талко Арена, аз варзишгоҳи шаҳри Турсунзода таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков ва ёвари ӯ Комрон Нориён ин гузоришро барои шумо пешниҳод кардем. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед ва интизори он ҳастем ки регар дар солҳои наздиктарин ба Лигаи олӣ боз ҳам пурқувваттар шуда бармегардад ва дастаҳои дигар дар мавсими баъдӣ бурду зафар ва барорро хоҳонем. хайр.